Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Ҳамватанони азиз, муҳтарам аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони Маҷлиси Намояндагон, паёми Президенти мамлакат ба мақоми олии қонунбарори кишвар дар соли барои мардуми шарифи Тоҷикистон воқеан таърихӣ, сюмин солгарди истиқлолу озодии ватани азизамон пешниҳод мегардад. Тавре ки кулли ҳамватанони азизи мо, инчунин ҳар яки шумо вакилони муҳтарам ва ҳозирини гиромӣ медонед, соли 2020 барои сокинони сайёра, аз ҷумла Тоҷикистони мо, яке аз солҳои аз ҳар лиҳоз вазнин буд. Дар натиҷаи пахш шудани бемории сироятии коронавирус вобаста ба он бо суръат пас рафтани фаъолнокии иқтисодӣ ва афзоиши бесобиқаи бекорӣ, вазъияти сайёра боз ҳам печида гардида ба буҳрони бисёр шадиди иқтисодиву молиявӣ ва иҷтимоӣ рӯбарӯ омад. Имрӯз дар дунё амалан давлат ва соҳае нест, ки аз таъсири буҳрон эмин монда бошад. Мувофиқи арзёбии коршиносони байналмилалӣ, чунин буҳрони шадиду фарогир дар 100 соли охир бори аввал ба миён омада боиси таназзули ҷиддии иқтисодиёти ҷаҳон гардид. Паёмадҳои пандемия ба иқтисодиёти кишварҳои ҷаҳон, аз ҷумла ба рушди иқтисоди миллӣ, бюҷети давлатӣ, гардиши савдои хориҷӣ, қурби асъори миллӣ, инчунин ба фаъолияти корхонаҳои саноатию муассисаҳои хизматрасонии мо низ таъсири манфии худро расонида истодааст. Яъне мо соли 2020 дар вазъияти бо шиддати иқтисодиву молиявии ҷаҳонӣ фаъолият карда, бо вуҷуди мушкилоти пешомада ҷиҳати пешгирӣ намудани паёмадҳои буҳрон ва ҳифзи амнияти иқтисодии мамлакат як қатор чораҳои фавриро роҳандозӣ кардем. Дар навбати аввал бо дар назардошти коҳиш ёфтани даромади буҷет, афзоиши талаботи маблағгузорӣ пеш аз ҳама ба соҳаҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла тандурустӣ ва дигар хароҷоти пешбинӣ нашуда, бюҷети давлатиро барои соли 2020 боздигарӣ карда, ба нишондиҳандаҳои қисми даромад, хароҷот ва касри он тағйироти дахлдор ворид намудем. Аз ҷумла ба соҳаи тандурустӣ барои хариди доруворӣ ва таҷҳизоти тиббӣ, бунёди беморхонаҳои муваққатӣ ва дастгирии кормандони тиб аз бюҷети давлат 1 миллиарду 600 миллион сомонӣ маблағҳои иловагӣ равона карда шуданд. Дар кишвар барои табобати пурра ва саривақтии шахсони гирифтори бемории сирояти COVID-19 беш аз 30 беморхона бо 7000 кат ва 5400 нафар табибону кормандони тиббӣ сафарбар гардиданд. Илова бар ин, дар 92 муассисаи тиббӣ 16000 кат омода карда шуд. Ҳамчунин бо мақсади дастгирии гурӯҳҳои осебпазири ҷомеа ва соҳибкорони ватанӣ тибқи фармони президенти мамлакат аз 5 июни соли 2020 сабукиҳои зиёди андозиву қарзӣ ва имтиёзу ҷубронпулиҳо ба маблағи умумии беш аз 450 миллион сомонӣ пешниҳод карда шуданд. Илова бар ин, дар соли 2020 аз ҷониби ташкилотҳои қарзии кишвар ҷиҳати коҳиш додани таъсири пандемия ба зиёда аз 260 ҳазор нафар муштариён ба маблағи 2 миллиарду 300 миллион сомонӣ имтиёзҳои вобаста ба қарздорӣ пешниҳод гардида, ба соҳибкорони истеҳсолӣ 4 миллиард сомонӣ қарз дода шуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2019 2% зиёд мебошад. Барои беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолӣ аз 1 сентябри соли 2020 нафақа, музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ, стипендияҳо 15%, маоши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчиёни ҳарбӣ 10% зиёд гардида, нафақаи гурӯҳи маъюбоне, ки ба нигоҳубин ниёз доранд, 50% зиёд карда шуд. Бо мақсади ҳифзи амнияти озуқавории кишвар ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти худӣ, майдони кишти асосӣ ва такрории зироатҳои кишоварзӣ дар масоҳати даҳҳо ҳазор гектар афзоиш дода шуд. Бо вуҷуди таъсири манфии омилҳои зикршуда, дар натиҷаи амалӣ гардидани тадбирҳои таъхирнопазир аз ҷониби ҳукумати кишвар, устувории нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ таъмин гардида, дар самти беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагӣ тамоюлҳои мусбат нигоҳ дошта шуданд. Иқтисодиёти кишвар дар соли 2020 4,5% афзоиш ёфта, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 82,5 миллиард сомонӣ баробар гардид. Дар ин давра афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар сатҳи 9,7%, кишоварзӣ 8,8 ва гардиши савдои хориҷӣ 0,8%, аз ҷумла содирот дар ҳаҷми 19,8% заминаи рушди иқтисоди кишварро ба вуҷуд овард. Хусусан Истеҳсоли маҳсулоти озуқа нисбат ба соли 2019 28,3% афзоиш ёфт, ки ба беҳтар таъмин гардидани бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ мусоидат намуд. Ба соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ дар ҳаҷми умумӣ беш аз 5,4 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ, аз ҷумла 1,3 миллиард сомонӣ сармояи мустақими хориҷӣ ҷалб гардид. Соли гузашта 300 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ бо беш аз 6,5 ҳазор ҷойи корӣ, 157 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва биноҳои иловагӣ барои 63 ҳазор хонанда, 108 муассисаи тиббӣ ва ба масоҳати беш аз 1,2 миллион метри мураббаъ манзили истиқоматӣ сохта ба истифода дода шуданд. Дар ин давра зиёда аз 193 ҳазор ҷойи кории доимӣ ва мавсимӣ ташкил карда шуда, даромади пулии аҳолӣ 10% афзоиш ёфт. Пасандозҳо дар низоми бонкии кишвар дар соли 2020 17,2% афзуда, 11,4 миллиард сомониро ташкил намуд, ки ин гувоҳи зиёд шудани даромади аҳолӣ ва эътимоди мардум ба ташкилотҳои қарзӣ мебошад. Ба маълумоти шумо як масъалаи бисёр нозук ва муҳимро расонданӣ ҳастам. Дар соли 2020 бо сабаби пандемия ё COVID-19 мегӯем, муҳоҷирони меҳнатӣ мо ба берун баромадан натавонистанд. 80% берун баромадан натавонистанд. Дар маҷмӯъ аз 450 460 ҳазор ба ҳисоби миёна ҳар сол ки ба берун ба кор мерафтанд, дар соли 2020 ҳамагӣ 111 ҳазор берун баромаданд. Яъне ман он чӣ ишора кардаистам дар дохили кишвар, яъне мо захира имкониятҳо дорем, ки дар оянда боз ҳам беҳтар кор карда, шароити корӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ муҳайё карда ё дар соҳаи кишоварзӣ мардуми худро пурра бо кор таъмин намоем. Соли 2020 дар натиҷаи заҳмати содиқонаи мардуми шарифи Тоҷикистон, соҳибкорони саховатпеша ва дигар шахсони бонангу номус дар саросари кишвар 18300 иншооти истеҳсолӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлол ба нақша гирифта шуда, ки бештари онҳо иншооти соҳаҳои маориф, тандурустӣ ва варзиш мебошанд, бунёд ва ба истифода супорида шуда, бо ҳамин роҳ даҳҳо ҳазор ҷойи нави корӣ муҳайё карда шуд. Бо истифода аз фурсат ба хурду бузурги Тоҷикистон, аз ҷумла ба соҳибкорону шахсони саховатманд барои фаъолияти софдилона ба хотири ободию пешрафти ватани маҳбубамон миннатдории самимӣ баён менамоям. Ташаккур. Соли 2020 ҳамчунин бо рӯйдодҳои басо муҳиму хотирмони худ ба таърихи давлатдории миллии мо ворид гардид. Дар ин сол мо ҷашнҳои 5500-солагии Саразми бостонӣ ва 700-солагии Камоли Хуҷандиро дар асоси қарори созмони бонуфузи байналмилалии ЮНЕСКО таҷлил кардем. Ҳамчунин бо иштироки фаъолонаи халқи азизамон соли гузашта ду чорабинии бисёр муҳими сиёсӣ: якум интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагон, маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ва дуюм интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар фазои сулҳу оромӣ, суботи комили сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ баргузор гардид. Вобаста ба таҳаввулоти босуръати ҷаҳони имрӯза ва таъсири манфии онҳо, Ҳукумати мамлакатро зарур аст, ки доир ба муқовимат ба таҳдиду буҳронҳо, ташаккули имконияту захираҳои молиявӣ ба рушд нигаронида шуда, таъмин намудани гуногунсамтии иқтисодиёт, густариши раванди рақамикунонӣ, дастрасии молиявию дастгирии соҳибкорӣ, ҳалли масъалаҳои иҷтимоии аҳолии кишвар, омодагӣ ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва гузариш ба иқтисоди сабз фаъолияти худро тақвияти бештар бахшад. Яъне дар шароити зуд тағйирёбанда ва вазъи шиддатноки ҷаҳони муосир мо бояд қабл аз ҳама ба иқтидору имкониятҳои дохилии кишвар такя карда, барои рушди устувори иқтисодӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва ҳимояи саломатии шаҳрвандон боз ҳам бештар талош намоем. Яъне кори намешавагӣ нест, мешавад. Дар ҳамин гуна соли вазмин ва душвор мо чӣ гуна бо мардуми худ кору фаъолият кардем ва сатҳу сифати зиндагиро нисбат ба солҳои дигар камтарам ки бошад, хубтару беҳтар шудааст. Дар ин самт пеш аз ҳама зарур аст, ки дар соли 2021 истифодаи самараноки имконияту захираҳои мавҷуда, ба кор андохтани иқтидорҳои нав ва фаъол гардонидани иқтидорҳои амалкунанда, ҷалби сармояи ватаниву хориҷӣ тақвият бахшида, дар ин замина иҷрои нишондиҳандаҳои пешбинишуда, хусусан доир ба афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар сатҳи на камтар аз 7% ва ҳалли проблемаҳои рӯзмарраи аҳолӣ таъмин карда шавад. 7-8% бояд мо ҳар сол ба ҳисоби миёна рушди иқтисодии мамлакатро бояд баланд бардорем. Ман мефаҳмам, ин кори осон нест, ҳам барои ҳукумат, барои тамоми сохтору мақомотҳои давлатӣ, маҳаллӣ. Вакилони муҳтарам, дар 7 соли охир ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ аз 14,6 миллиард сомонии соли 2014 то 23,6 миллиард сомонӣ дар соли 2020 афзоиш ёфт. Соли 2020 ҳиссаи хароҷоти соҳаҳои иҷтимоӣ дар ҳаҷми умумии хароҷоти буҷети давлатӣ ба 50% баробар гардид. Бо вуҷуди ин, масъалаҳои гузариши пурра ба стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ ва низоми маблағгузории электронӣ, аз ҷумла низоми хариди электронии давлатӣ, то ҳанӯз ҳал нагардидааст ва мо дар ин самт аз талаботи замона қафо монда истодаем. Як роҳи ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ анамин нишондиҳанда аст: гузаштан ба стандартҳои байналмилалии молиявӣ ва аудити молиявӣ. Тамоми ширкат, корхонаҳо, муассисаҳо, ташкилотҳо бояд ҳатман ҳаминро бошад. Агар ин чӣ набошад, ягон институти байналмилалии молиявӣ, ягон сармоягузор ба ягон кас қарзам наметиҳад ва сармоягузориам намекунад. Бо мақсади танзими муносибатҳо дар самти пешбурди ба ҳисобгирии муҳосибӣ ва ҷалби сармояи мустақим ба вазоратҳои молия, саноат ва технологияҳои нав, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, Кумитаи андоз ва дигар мақомоти назоратӣ супориш дода мешавад, ки барои ҷорӣ намудани стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ ва аз аудити ҳарсолаи ҳатмӣ гузаштани субъектҳои дорои манфиати умум ва дигар субъектҳои хоҷагидорӣ чораҳои таъхирнопазир андешанд. Ҳатман мо муайян карда модакор аз чанд миллион боло қарора қабул кардан дар кор, сарфи назар кадом сохтору мақомоти давлатӣ аст, хусусӣ аст, шахсӣ аст, чие ки набошад. 1 миллион аст, 2 миллион аст, аз 2 миллион, 3 миллион боло, 1 миллион боло сомон ман дар назар дорам, ҳатмӣ аудит гузашта. Ина муайян карданаш дар кор ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ида ҳама розӣ нест, на ҳама, ҳатто сохторҳои мақомотҳои давлатӣ. Ин шаффофияти иқтисодиро муайян мекунад, ҳам соҳибкорида, ҳам сохторҳои мақомотҳои давлатӣ. Қобили зикр аст, ки дороиҳои низоми бонкӣ аз 311 миллион сомонии соли 2000 ба беш аз 26 миллиард сомонӣ дар соли 2020 расонида шуданд. Дар соли сипаришуда аз ҷониби ташкилотҳои қарзӣ ба соҳаҳои гуногуни иқтисоди кишвар қариб 10 миллиард сомонӣ қарз дода шудааст, ки нисбат ба соли 2019 4,6% зиёд мебошад. Умуман соли 2020 ба иқтисодиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон 15 миллиард сомонӣ ҷалб карда шудааст. Боз иловатан мо зиёда аз 70 лоиҳа бо ҷалби 40 миллиард сомон лоиҳаҳои сармоягузории давлатиро амалӣ карда истодем. Агар 40 миллиарда ҷамъ кунем, ин 55 миллиард. Боз дар худи соли 2020 мо даҳҳо лоиҳаҳои нави дигар созишнома ба имзо расондем, ки дар амалӣ гардидани он зиёда аз 10 миллиард, яъне мо қариб 65 миллиард гӯем, ки ба иқтисодиёти мамлакат сармояи ҳам дохилӣ, ҳам хориҷӣ, ҳам сармояи давлатӣ сафарбар карда истодаем. Вале ин нишондиҳанда барои расидан ба ҳадафҳои рушди кишвар қонеъкунанда нест. Зикр бояд кард, ки ҳанӯз ҳам нокифоя будани ҳаҷми қарздиҳӣ ба соҳаи иқтисоди миллӣ, низоми сусти идоракунии корпоративӣ, зиёд будани хавфҳои амалиётӣ ва қарзӣ, боқӣ мондани қарзҳои ғайрифаъол, кофӣ набудани ҷалби сармоя ба низоми бонкӣ ва таъсиси намояндагии бонкҳои хориҷӣ ҷиҳати беҳтар намудани маблағгузории корхонаҳои истеҳсолӣ аз ҷумлаи камбудиҳое мебошанд, ки бояд ҳар чӣ зудтар бартараф карда шавад. Аз ин лиҳоз Бонки Миллӣ санадҳои меъёрии ҳуқуқии дахлдорро бо дар назардошти таҷрибаи муосири ҷаҳонӣ ба талабот мутобиқ сохта, раванди идоракунии корпоративиро дар ташкилотҳои қарзии молиявӣ ва тадриҷан афзоиш додани сармояи ойномавии онҳоро таъмин намояд. Омӯхтан дар кор, кадом банкҳо кадом сол ташкил карда шудааст, сармояи ойномавиаш дар вақти ташкил кардан чӣ буд ва ҳозир чӣ қадар аст. Ин як монеаи рушди иқтисодӣ аст. Ин бисёр нишондиҳандаи муҳим аст барои рушду тараққиёти иқтисодиёти давлат. Дар ин раванд бояд якҷо бо ташкилотҳои қарзӣ оид ба беҳтар намудани сифати дороиҳои низоми бонкӣ, афзоиш додани пешниҳоди қарзҳои дарозмуддат ба соҳибкорони истеҳсолӣ ва фаъол намудани низоми рейтинги миллӣ барои ташкилотҳои қарзӣ ва ширкатҳои суғурта тадбирҳои зарурӣ андешида шуд. Бонки Миллӣ ва ташкилотҳои қарзӣ барои низоми бонкӣ ҳарчи бештар ҷалб кардани сармояи дохиливу хориҷӣ, васеъ намудани хизматрасониҳои бонкӣ бо роҳандозии технологияи молиявии инноватсионӣ ва дар ин замина якҷо бо вазорату идораҳои дахлдор пурра ҷорӣ кардани амалиёти ғайринақдӣ, аз ҷумла ҷиҳати аз байн бурдани омилҳои инсонӣ ҳангоми ҳисоббароваркунии пулӣ бо аҳолӣ ҳамаи чораҳои заруриро амалӣ намоянд. Беҳтар гардонидани фазои сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ ва ҷалби сармояи мустақим барои таъмин намудани рушди устувори иқтисодии миллӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии мо ба ҳисоб меравад. Бинобар ин роҳбарони Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, дигар вазорату идораҳо, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифа доранд, ки фаъолияти худро оид ба ҷалби сармояи мустақим, боз ҳам беҳтар гардонидани фазои сармоягузорӣ ва рушди соҳибкорӣ, хусусан ҷиҳати ҷорӣ кардани расмиёти электронии баррасӣ ва пешниҳоди иҷозатномаҳо, ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ ва сертификатҳо барои фаъолияти соҳибкорӣ ва бартараф намудани омилҳои субъективӣ дар Эрон густариш диҳанд. Ба мақомоти мазкур супориш дода мешавад, ки минбаъд ба расмият дарории фаъолияти сармоягузориро дар кишвар тавассути пурра ҷорӣ намудани низоми электрониву рақамӣ амалӣ созанд ва фаъолияти марказҳои хизматрасониро ба соҳибкорону сармоягузорон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар баромонанд. Дар шароити кунунии рушди технологияҳои рақамӣ шарти асосии рақобатнокии иқтисодӣ ба шумор меравад. Татбиқи барномаҳои қабулнамудаи мо барои гузаштан ба ин раванд қонеъкунанда нестанд. ва зарур аст, ки чораҳои ба ташаккули шароит барои тақвияти соҳаи рақамикунонӣ мусоидаткунанда андешида шаванд. Бо мақсади таҳкими асосҳои институтсионалии иқтисоди рақамӣ, рушди инфрасохторӣ, иттилоотиву коммуникатсионӣ дар тамоми қаламрави кишвар, рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва вусъатбахшии раванди амалӣ намудани ҳукумати электронӣ ба ҳукумати мамлакат ва сохтору мақомоти дахлдор супориш дода мешавад, ки доир ба таъсис додани Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамии назди Президенти Тоҷикистон чораҷӯӣ намоянд. Илова бар ин, бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармояи шаҳрвандон ба иқтисоди миллӣ пешниҳод менамоям, ки соли ҷорӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон авф бинобар қонунигардонии маблағҳо ва дигар дороиҳо гузаронида шавад. Мо ин корро ҳамагӣ дар таърихи 30-солагии истиқлол ҳамагӣ як маротиба гузарондем. Мо мебинем, ки ҳатто кишварҳои абарқудрат дар 30 сол қариб 10-15 маротиба гузаронданд. Ҳатто кишварҳои, бо мегӯям, абарқудрат чанд сол пайҳам. Аз шароита мо имрӯз мебинем дар ҷомеаи ҷаҳонӣ чи аст. Ба ҳукумати мамлакат супориш дода мешавад, ки вобаста ба татбиқи пешниҳоди мазкур санадҳои дахлдори меъёрии ҳуқуқиро таҳия ва қабул намояд. Инчунин барои аз байн бурдани ҳолатҳои санҷиши ғайриқонунӣ ё дахолат ба фаъолияти сармоягузорону соҳибкорон, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатиро зарур аст, ки якҷо бо вазорату идораҳои марбута дар муҳлати кӯтоҳтарин лоиҳаи санади меъёрии ҳуқуқии дахлдорро таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод созанд. Вазорати молия вазифадор карда мешавад, ки якҷо бо дигар вазорату идораҳо таҳияи лоиҳаи кодекси андозро дар таҳрири нав бо дар назар дошти сабук гардонидани пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ, бахусус соҳибкории истеҳсолӣ, ба анҷом расонида то моҳи март ба ҳукумат пешниҳод намоянд. Ин кора карда мондакор роҳбарони вазорати молия, иқтисод ва дигар вазоратҳои дахлдор. Ҳукумати мамлакат саҳми бахши хусусиро дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ҳамчун нерӯи пешбарандаи рушди босуботи иқтисодӣ, воситаи асосии таъмин кардани ҳадафҳои миллӣ ва дар ин замина муайян намудани шароит ҷиҳати зиндагии арзандаи мардум муайян кардааст. Дар раванди хусусигардонии моликияти давлатӣ ва амалисозии лоиҳаҳои инфиродии таҷдиди сохтори субъектҳои инҳисори табиӣ ва корхонаҳои азими давлатӣ то 90% дороиҳои давлатӣ ба бахши хусусӣ дода шуданд. Дар натиҷаи дастгирии пайвастаи давлату ҳукумат ҳоло бахши хусусӣ бо маром инкишоф ёфта, имрӯз саҳми он дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ беш аз 70%, дар таъмини аҳолӣ бо ҷойи корӣ 68% ва даромадҳои андозӣ ба буҷети давлат 80%-ро ташкил медиҳад. Ман болотар ишора кардам, ки қариб дар 2 сол ба шарофати 30-солагӣ 18300 иншоот ва дар маҷмӯъ 25000 зиёдтар иншоот аст, ки имсол боқимондаи онро мо бояд сохта ба истифода диҳем. Ин аз ҳиссаи ки аст? Аз буҷети давлат? Не. Алами ҳиссаи соҳибкора аст, саҳми соҳибкора аст, аксарияташ. Аммо дар вақти қабул кардани қонуну қарорҳо дар бисёр ҳолатҳо манфиатҳои вазоратию хатарнокию эҳтимолияту иҷро нашудани нақшаю дигара кӯшиш мекунем, ки монеаи сунъӣ эҷод кунем. Ҳоло барои рушди соҳаҳои мухталифи иҷтимоию иқтисодии кишвар 70 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии қариб 40 миллиард сомонӣ татбиқ шуда истодааст. Танҳо дар соли 2020 29 созишномаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 10 миллиард сомонӣ ба имзо расонида шуд, ки барои беҳтар намудани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, бунёди иншооти соҳаи маориф, рушди деҳот, сохтмону барқарорсозии роҳҳо ва иншооти энергетикӣ равона гардидааст. Аз соли 2013 то ба имрӯз аз ҷониби ҳукумати мамлакат бо ширкатҳои ватаниву хориҷӣ 17 созишнома оид ба сармоягузории мустақим ба имзо расонида шудааст, ки дар доираи онҳо 15 корхонаи нави истеҳсолӣ ба маблағи умумии зиёда аз 10 миллиард сомонӣ бунёд гардида, беш аз 7000 нафар сокинони мамлакат бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. Зарур аст, ки корҳо дар самти бунёди корхонаҳои металлургӣ, маъдан тозакунӣ, истихроҷ ва то маҳсулоти ниҳоӣ коркард намудани металлҳои ранга ва қиматбаҳо, рушди саноати мошинсозӣ, насоҷӣ, хӯрокворӣ ва дорусозӣ вусъат бахшида шаванд. Ҳозирини гиромӣ, баъди ба даст овардани соҳибистиқлолӣ сиёсати давлат дар соҳаи саноат комилан тағйир ёфта, таваҷҷӯҳи асосӣ ба тақвияти истеҳсолот ва содироти маҳсулоти тайёр барои ворид намудани технологияҳои нав, истифодаи ҳарчи бештари манбаъҳои ашёи хоми маҳаллӣ, коркарди пурраи он ва истифодаи васеи захираҳои меҳнатӣ равона карда шуд. Дар натиҷа танҳо дар 5 соли охир дар дохили кишвар ба маблағи умумӣ беш аз 44 миллиард сомонӣ маҳсулоти ивазкунандаи воридот истеҳсол карда шуд, ки боиси хеле кам шудани вобастагии бозори истеъмолӣ аз маҳсулоти воридотӣ гардид. Бо мақсади тадриҷан зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии рақобатнок мо саноатикунонӣ бо суръати кишварро ҳадафи чоруми миллӣ эълон намудем. Дар робита ба ин ба вазоратҳои саноат ва технологияҳои нав, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ супориш дода мешавад, ки бо мақсади таъмин намудани рушди саноати дорусозӣ ва омода кардани мутахассисони дорои малакаи баланди истифодаи технологияҳои муосири дорусозӣ тадбирҳои фаврӣ ва мушаххас андешанд. Тоҷикистон дорои захираҳои бои маъданӣ ва ғайримаъданӣ аз қабили металлҳои сиёҳ, ранга, қиматбаҳо, нодир, сангҳои худҷило ва ороишӣ, ангиш ва монанди инҳо мебошад, ки ҳаҷми тасдиқшудаи онҳо садҳо миллиард сомониро ташкил медиҳад. Имрӯз дар Тоҷикистон беш аз 600 кон ва 800 зуҳурот кашф ва омӯхта шудааст, ки дорои зиёда аз 60 навъи ашёи хоми маъданиву ғайримаъданӣ мебошад. Ҳоло ҳамагӣ 27% захираҳои зикршуда истихроҷ ва коркард шуда истодааст, ки чунин ҳолат барои расидан ба ҳадафи чоруми стратегии мо қонеъкунанда нест. Бинобар ин зарур аст, ки саридораи геология корҳоро дар самти омӯзиши геологӣ, гузаштан ба стандартҳои байналмилалии ҳисоби захираҳо, истифода аз навбарқароркунӣ ва ҳифзи захираҳои ашёи хоми минералӣ, инчунин назорати равандҳои хатарноки геологӣ ва омӯзишу мониторинги обҳои зеризаминӣ тақвият бахшад. Ҷиҳати рушди саноати маъдан ва дигар соҳаҳои саноати коркард ба саридораи геология якҷо бо вазорату идораҳои марбута супориш дода мешавад, ки дар асоси таҳлили захираҳо ва дараҷаи омӯзиши геологии онҳо лоиҳаи барномаи давлатии рушди соҳаи геологияро барои солҳои 2021-2030 таҳия ва ба ҳукумати кишвар пешниҳод намоянд. Соли 1991 дар кишвар ҳамагӣ 358 корхонаи саноатӣ ба қайд гирифта шуда буд. Танҳо соли 2020 300 корхонаву коргоҳҳои нави саноатӣ бо зиёда аз 6500 ҷойи корӣ сохта ба истифода дода шуданд. Дар натиҷа соли гузашта шумораи корхонаҳои саноатӣ ба 2274 расида, тибқи ҳадафҳои муайян гардида дар 7 соли оянда ба зиёда аз 3,5 ҳазор расонида мешавад, яъне беш аз 54% афзоиш меёбад. Барои бисёр заҳмат кашиданамо зарур мешавад. Дар робита ба ин роҳбарони Вазорати саноат ва технологияи нав, дигар вазорату идораҳо, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифадор карда мешаванд, ки бо мақсади татбиқи бемайлони саноатикунонӣ бо суръати кишвар мушкилоти ҷойдоштаи соҳаро давра ба давра ҳаллу фасл намоянд. Вазоратҳои рушди иқтисод ва савдо, саноат ва технологияҳои нав, маориф ва илм дар самти ташкили низоми самараноки тайёр намудани мутахассисон ва бозомӯзии онҳо дар дохил ва хориҷи кишвар, инчунин оид ба таъсиси маҷмӯаҳои саноатии илмӣ, аз ҷумла паркҳои инноватсионию технологӣ чораҷӯӣ намоянд. Бо ин мақсад ҳамасола шумораи донишҷӯён ва мутахассисоне, ки ба муассисаҳои таълимии хориҷи кишвар барои таҳсил ва такмили ихтисос фиристода мешаванд, 2 баробар зиёд карда шавад. Дар давраи соҳибистиқлолии кишвар ҷиҳати ҳалли мушкилоти соҳаи энергетика ва рушди он 34 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи 57,2 миллиард сомонӣ амалӣ карда шудааст. Ҳоло дар ин самт боз 17 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи 16,4 миллиард сомонӣ татбиқ гардида истодааст. Дар ин давра зиёда аз 2000 мегаватт иқтидорҳои нав ба кор андохта, ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ аз 17 миллиард киловатт-соати соли 1991 ба 21 миллиард киловатт-соат дар соли 2019 афзоиш дода шуд. Ҳукумати Тоҷикистон азм дорад, ки бо мақсади дар ояндаи наздик таъмин намудани истиқлоли энергетикӣ бо нерӯи барқ, пурра қонеъ сохтани талаботи аҳолӣ ва иқтисоди миллӣ, бунёду таҷдиди як силсила иншооти хурду бузурги ҳаётан муҳимро вусъат бахшад. Ғайри оне ки мо нерӯгоҳи барқии бузурги Роғунро сохта истодем, баробари ин тамоми нерӯгоҳҳои барқии обие, ки 40-50 сол пештар бунёд гардида буданд ва аллакай иқтидорҳои худро кайҳо боз аз худ карда фарсуда шуданд, онҳоро таҷдид карда истодем бо маблағи зиёда аз 1 миллиард доллари амрикоӣ. Ҳоло ба маблағи умумии 11,3 миллиард сомонӣ корҳо оид ба таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии Норак, Сарбанд, Қайроқум ва дар доираи лоиҳаи Каса ҳазор сохтмони хатҳои интиқоли барқи 500 киловатта ва зеристгоҳҳо идома дошта, бунёди нерӯгоҳи барқии обии Себзор дар ноҳияи Рошқалъаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон оғоз гардидааст. Соли ҷорӣ нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд ба маблағи беш аз 1,5 миллиард сомонӣ пурра таҷдид гардида ба истифода супорида мешавад, ки бо иқтидори 270 мегаватт, яъне аз имконияти имрӯзааш 110 мегаватт зиёд фаъолият хоҳад кард. Инчунин соли ҷорӣ сохтмони хати интиқоли барқи 500 киловатта аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун то зеристгоҳи конвертории Сангтуда, ки имконияти содиротро зиёд менамояд ва корҳо доир ба навсозӣ ҷиҳати кам кардани талафоти нерӯи барқ ва ҷорӣ намудани низоми муосири ба ҳисобгирии он дар шаҳрҳои Душанбе, Бохтар, Кӯлоб, Панҷакент, Истаравшан, Исфара, Конибодом, Бӯстон ва ноҳияи Данғара ба маблағи 2,4 миллиард сомонӣ оғоз мегарданд. Бо вуҷуди ин, дар самти таъмини доимию устувори нерӯи барқ як силсила масъалаҳои муҳими ҳалталаб вуҷуд доранд, ки истифодаи самараноку сарфакоронаи он аз ҷумлаи ҳамин масъалаҳо мебошад. Аз ин рӯ Вазорати энергетика ва захираҳои об ва ширкатҳои соҳаро зарур аст, ки якҷо бо вазорати идораҳо ва дигар сохторҳои дахлдор вобаста ба ҳалли масъалаву мушкилоти соҳа, хусусан дар бобати ба ҳисобгирии истеҳсол, истеъмоли барқ, кам кардани талафот ва истифодаи таҷҳизоти барқии каммасраф тадбирҳои амалиро роҳандозӣ намоянд. Ҳамин қувваи барқ барои мо басанда аст. Оне ки дорем, Лекин бо ҳар тарзу восита, ҳоло ки ҳисобу китоби дурусти бо истифодаи технология ва зиразамон пурра мо таъмин накардем, талафот хеле сол ба сол зиёд шуда истодааст. Ҳоло зиёда аз 3 миллиард киловатт соат талафот аст, 16%. Як камбудии кори соҳаи энергетикаи мамлакат, умуман ҳукуматҳо, роҳбарони вилоят, шаҳру ноҳия дар ҳамин аст. Ба чӣ корҳо даст намезананд? Ҳоло санҷишҳо рафта истоданд. Муҳтарам аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони Маҷлиси намояндагон, солҳои охир соҳаи роҳу нақлиёт низ бо маром рушд намуда, дар натиҷа мо ба яке аз ҳадафҳои стратегии худ, яъне раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ноил гардидем. Бо ин мақсад дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар соҳаи нақлиёти кишвар 53 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи 20,3 миллиард сомонӣ амалӣ гардида, беш аз 2200 километр роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ бунёд ва ба истифода дода шудаанд. Корҳои дар соҳа анҷом додашуда имконият фароҳам оварданд, ки мавқеи Тоҷикистон дар радабандии ҷаҳонии сифати роҳҳо, ки ҳамасола аз ҷониби таҳқиқоти байналмилалии ҳисоботи ҷаҳонии рақобатпазирӣ гузаронида мешавад, дар зарфи 2 соли охир 20 зина беҳтар гардида, тибқи арзёбии форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар байни 141 давлати ба таҳқиқот фаро гирифта шуда зинаи 50-умро ишғол намуд. Дар ин раванд мо бояд солҳои наздик боз зиёда аз 1500 километр роҳҳои байналмилалиро сохта ба истифода супорем. Имрӯзҳо дар соҳаи нақлиёт татбиқи 15 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии 8 миллиард сомонӣ идома дошта, соли ҷорӣ татбиқи 4 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба анҷом мерасад. Дар доираи онҳо қитъаҳои Душанбе, Қизилқалъаи шоҳроҳи мошингарди Душанбе Бохтар бо харҷи 1 миллиарду 600 миллион сомонӣ, Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин ва Шкев Қалъаи Хумби шоҳроҳи Кӯлоб Қалъаи Хум бо арзиши лоиҳавии 780 миллион сомонӣ ва роҳи мошингарди Кӯлоб Мӯминобод ба маблағи қариб 250 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода мешаванд. Ҷиҳати сохтмону таҷдиди инфрасохтори нақлиётиву коммуникатсионӣ ва бунёди долонҳои транзитии нақлиётӣ соли равон татбиқи боз 10 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии 8 миллиард сомонӣ оғоз мегардад. 8 миллиард амалӣ шуда истодааст. 8 миллиарди дигар бор равона мекунем. Дар доираи ин лоиҳаҳо сохтмони роҳи обигарм Нуробод, қитъаҳои Қалъаи Хум, Ванҷи шоҳроҳи Душанбе Кулма, Қизилқалъа Бохтари шоҳроҳи Душанбе Бохтар, роҳҳои мошингарди Хулбук, Темурмалик Кангурт ва Бохтар Данғара, Хуҷанд Конибодом, сохтмони пулҳо аз болои дарёи Панҷ дар мавзеи Кокули ноҳияи Фархор ва дарёи Ғун дар шаҳри Хоруғ, таҷдиди роҳи мошингард ва бунёди долонҳои зидди тарма дар мавзеи Барсеми ноҳияи Шуғнон амалӣ карда мешаванд. Соли ҷорӣ лоиҳакашии роҳҳои мошингарди Данғара Гулистон ва Гулистон Кӯлоб пурра ба анҷом расонида, соли 2022 сохтмони онҳо оғоз мешаванд. Ин маълумотҳо барои депутатҳо бисёр вакилони муҳтарами мо айни муддао, яъне барои на касҳое ки аз тарафи дархостҳое ки интихобкунандаҳо доштем, барои шумо маълумот дар кор буд, барои фаъолтар дар корҳои созандагӣ бунёдкорӣ иштирок кардан. Вобаста ба ин вазоратҳои нақлиёт, молия ва Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатиро зарур аст, ки дар муҳлатҳои муқарраршуда ва бо сифати баланд амалӣ гардидани лоиҳаҳои сармоягузории соҳа ва истифодаи технологияи муосирро таъмин намояд. Вазорати нақлиёт бояд бо дигар вазорату идораҳо тақвияти инфрасохтори нақлиётӣ, ташаккули долонҳои нақлиётии транзитӣ, баромад ба бандарҳои баҳрӣ, бунёди терминалҳои назди сарҳадӣ ва марказҳои логистикиро таъмин намоянд. Худатон мана ин барфҳое ки сарде шуда истодааст, ҳис карда истодаем, ки роҳҳои асосии байни вилоятҳои бузург ин зимистон баста нашудааст. Барои чӣ? Аввалан ки роҳҳо бунёд шуданд ва таъмиру нигоҳдории роҳҳо сол ба сол хубтару беҳтар, бемамоният зимистон барф аст, борон аст, мардум рафту омад карда истодааст, тиҷорат, савдои дохилӣ густариш пайдо карда истодааст. Ҳис мекунед он? Талафоти одамонам кард. Акнун вақте расидааст, ки роҳҳои дохилӣ байни ноҳиявӣ, байни ҷамоатҳо, байни шаҳраку шаҳрҳо, хоб инҳо дар байни худи деҳаҳои аҳолӣ, шаҳраку маҳаллаҳои зист онро хубтару беҳтар кунем. Як сол аст, 2 сол аст, карданамо лозим. Дар як ҷоя бо мардум кардан мумкин. Дар ин ҷо аз он ҷумла ман боварӣ комил дорам, агар ташаббус дар дасти вакилони муҳтарами мо бошанд, хоб аъзоёни ҳукумат ва умуман хизматчиёни давлатӣ, фақат ташкилотчӣ дар кор, мардуми мо хуб дастгирӣ мекунад барои хубтару беҳтар кардани шароити зисти худаш мекунад, дастгирӣ мекунад. Ва бинед, ҳама чиро ҳавола ба буҷет кардан ҳама дар кор нест. Буҷети давлат 26 миллиард. Ман ишора карда истодам, агар рақамҳоро навишта ҷамъу тар кунед, бинед он соҳада чӣ қадар маблағҳо рафта истодааст. Ҳамаи аз буҷет нест. 44 миллиард фақат сармояи 70, боз 20 миллиарди дигар 65 миллиард. Ғайри дар як соҳаи нақлиёт 16 миллиард рафта истодааст. Ғайри оне ки амалӣ шуда истодааст. Соҳаи энергетика, соҳаи маориф, соҳаи тандурустӣ. Ҳозирини муҳтарам, тибқи таҳлилҳо рушди миёнаи солонаи истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар давоми солҳои 1997-2020 7,3%-ро ташкил дода, ҳаҷми он дар ин давра 5 баробар афзоиш ёфтааст. Ман як мисол меорам, бисёр вақт аъзои ҳукумати мо ҳоле ҳам ҳамон мондааст. Баъзан дар фикру андешаҳошон хаёли давраи ҳамон солҳои банақшагирӣ бисёр сахт. Дар вақте ки имтиёз додан, ки соҳа мебинӣ ки рушд накарда истодааст, ба нестӣ рафта истодааст, мо имтиёз диҳем, дастгирии ҳукумат аз буҷет маблағ кати наметавонем. Ва роҳи аз ҳама кӯмак кардан имтиёз додан аст, шароит муҳайё карда додан аст ба соҳибкорҳо, тоҷирҳо, хоҷагиҳои деҳқонӣ. Соҳа рушд мекунад. Қарорҳое ки ман имтиёзҳо ба соҳаи чорводорӣ, ба соҳаи боғу токпарварӣ, ба соҳаи паррандапарварӣ, соҳаи моҳипарварӣ, фақат дар соҳаи чорводорӣ 2 баробар саршумори чорво зиёд шудааст. 2 баробар. Ин чи аст? Ҳамин хел ҷойкорӣ, ҳазорҳо ҷойкорӣ, ин маводи ғизоӣ. Ман поёнтар месам, мегӯям чӣ қадар аз берун меомад, ҳозир чӣ қадар аст. Имтиёзҳо барои рушди соҳаҳои чорводорӣ, паррандапарварӣ ва моҳипарварӣ пешниҳод шуда ба рушди соҳаҳои зикршуда такони ҷиддӣ бахшиданд. Масалан, соли 2020 шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ ба 181 расида, нисбат ба соли 2017 2,7 баробар зиёд гардидааст. Дар соли 2020 истеҳсоли гӯшти парранда нисбат ба соли 2017 5 баробар афзудааст ва истеҳсоли туб қариб 1 миллиард долларро ташкил дода, 5,5 баробар зиёд шудааст. Шумораи хоҷагиҳои моҳипарвар соли 2020 нисбат ба соли 2017 35% зиёд шуда, истеҳсоли моҳӣ дар давраи муқоисашаванда 2,3 баробар афзудааст. Воридоти гӯшт ба кишвар аз 10700 тоннаи соли 2014 то 180 тонна дар соли 2020 коҳиш ёфтааст, яъне қариб 60 баробар кам шудааст. Дар Тоҷикистон 2 сол пеш 60 ҳазор тонна гӯшти мурғ ворид мешуд. Қариб 50 миллион доллари мо валюта ба берун мерафт. Ҳамин соли 2020 вақте ки мо ҳамагӣ дар дохил 2000-3000 тонна истеҳсол мекардем, вақте имтиёзҳо қабул кардем барои соҳибкорон, дар як муҳлати кӯтоҳ дар зарфи 2 сол истеҳсоли гӯшти парранда ба 30 ҳазор тонна расонд. Ман боварӣ дорам 2 сол пас дига пурра воридоти гӯшти парранда аз байн меравад. Шаҳрвандони мо, падару модарони бобои мои шумо, худи мои шумо хуб дар ёд дорем, дар замони гузашта, дар замони Шӯравӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон аз берун дар як сол то 180 ҳазор тонна картошка ворид мешуд ва 140-150 ҳазор тонна гӯшт, маҳсулоти гӯштӣ. 180 тонна ҳамагӣ дар соли 2020 ворид шудааст. Хоб, пурсида мешавад, аз ҳисоби чӣ таъмин шуд? Проблема дар Тоҷикистон дар бораи истеъмоли гӯшт аст? Раҳмат ба падари модари мардуми Тоҷикистон, ки анамун ташаббуси моро дар бораи амалӣ намудани қонун, дар бораи танзими расму оино қабул карда, дастгирӣ кардан, 2 баробар саршумори чорво сарфа шуда зиёд гашт, ки ҳам маҳсулоти ширӣ, ҳам маҳсулоти гӯштӣ сол ба сол зиёд шуда истодааст. Ин ҳам амнияти саломатии мардум. Мо дидем, ки гӯшти мурғу гӯшти бай гуфта оварда, чӣ меовардан ба мо? Баъзан маҳсулотҳои бесифате, ки аз муҳлаташон гузаштагӣ бо ҳар роҳ восита. Шумо нас шоҳид ҳастед аз наворҳои телевизион. Ё моҳипарварӣ, ё ки маҳсулоти тухм аз дигар ҷо меовардан, хандаовар аст, бародарон. Ман гуфта будам дар маҷлисҳои ҳукумат барои мои шумо. Мешидаст ку? Кори намиштагӣ дар дунё нест. Фақат завқ доштан монда кор, масъулияти баланд доштан монда кор. Соли 2020 нисбат ба соли 1991 истеҳсоли ғалладонагиҳо қариб 5 баробар, картошка 7,7, сабзавоту зироатҳои полезӣ 4 ва мева 3 баробар зиёд шудааст. Мо зиёда аз 1 миллион тонна картошка истеҳсол мекунем. 2-3 маротиба имрӯз мардуми тоҷик деҳқонон картошка истеҳсол мекунанд дар як сол. Дар давраи соҳибистиқлолӣ барои рушди соҳаи кишоварзӣ, аз ҷумла бунёду аз навсозии инфрасохтори обрасонӣ, аз худкунии заминҳои нав, беҳтар гардонидани ҳолати мелиоративии заминҳо, таъминоти соҳаи кишоварзӣ бо техникаи зарурӣ, тухмиҳои аълосифат ва дастрасии субъектҳои хоҷагидор ба маблағгузории 22 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ дар ҳаҷми беш аз 5,4 миллиард сомонӣ татбиқ шудааст. Ҳоло дар кишвар боз 7 лоиҳаи дигар ба маблағи 2,4 миллиард сомонӣ амалӣ гардида истодааст. Дар доираи татбиқи барномаи соҳавӣ майдону боғу токзори кишвар ба беш аз 200 ҳазор гектар расонида шудааст, ки нисбат ба соли 1991 2,2 баробар зиёд мебошад. Яъне дар замони соҳибистиқлолӣ дар кишвар зиёда аз 112 ҳазор гектар боғу токзори нав бунёд гардидааст, ки ҳоло дар ҳифзи амнияти озуқавории мамлакат бо ҷойи корӣ таъмин намудани аҳолӣ, рушди содирот ва бо ашёи хом таъмин кардани саноати хӯрокворӣ нақши назаррас бозида истодааст. Вақте соҳаи боғ токпарварӣ дар талу тепаҳо кардем, натиҷаша дида истодем мо ҳозир. Аз Душанбе то Кӯлоб равед, дар ду тарафи роҳ, ғайри бозорҳо равед, ман ҳамин рӯз ҳамин сардии хунукӣ равед ду тараф, бинед он чӣ қадар ҳазорҳо тонна меваю сабзавоти бениҳоят сифати баланд аз ҷиҳати экологӣ тоза дар ду тарафи роҳ мардум деҳқонов ба мардум пешкаш карда истоданд. Натиҷаи чи аст? Мо ҳам будем, мерафтем давраи Шӯравӣ, раҳта меомадем. Ҳатто ошхонае набуд, ки ман карда дар онҷо хӯрок хӯрӣ. Будам хеле ё не? Бисёра шоҳид ҳастем. Бо ин мақсад минбаъд афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бисёр муҳим буда, Истифодаи самараноки обу заминҳои корам, технологияи инноватсионӣ ва агротехникаи пешрафта, аз ҷумла бунёди боғҳои интенсивӣ бояд таъмин карда шавад. Ман баъзан хатарҳо, таҳдидҳое ки пешгӯиҳое ки аз ҷониби коршиносони сатҳи байналмилалӣ ишора шуда истодам, ба шумо мерасонам ва ба мардуми Тоҷикистон. Чӣ моро интизор аст соли 2021? Агар дар ёд дошта бошед, моҳи апрели соли 2020 дар муроҷиате ки ман ба шаҳрвандони мамлакат кардам, хоб дар бораи таҳдиду хатарҳо ва хатарҳое ки пешорӯ аст, ки дар фасли тирамоҳи зимистони имсолу соли оянда бисёр душвор ва вазмин мешавад, ҳатто хатари гуруснагӣ аст, болоравии нархҳо мешавад дар дунё, камчинии маҳсулоти ғизоӣ да оварда мерасонад. Ана ҳамуда омада расидем. Тибқи таҳлилҳои мутахассисону коршиносони созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ, аз ҷумла муншии Созмони Милали Муттаҳид, соли 2021 дар миқёси сайёра аз лиҳози таъминот ба озуқаворӣ яке аз соҳаҳои вазнин ва ҳатто ҳалокатбор дар 100 соли охир мегардад. Ин суханони ман не, ин суханони муовини муншии Созмони Милали Муттаҳид доир ба озуқаворӣ. Ҳамчунин бояд гуфт, ки гармшавии иқлим дар соли 2020 дар таърихи инсоният бесобиқа буда, гармову хушсолӣ ва камобии соли гузашта дар кишвари мо аз оғози соҳибистиқлолӣ бори якум ба қайд гирифта шуд. Чӣ моро интизор аст дар имсол? Бениҳоят барои ҳамин ман бори дигар ана ҳамин фурсата истифода бурда ба мардуми Тоҷикистон, ба шумо аъзоёни ҳукумат, вакилони мардумӣ изҳор кардани ҳастам, ки мо ҷиддӣ кор карда намонда. Ҳоло вақт аст, ҳоло айни муддао аст. Вобаста ба ин роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, хоҷагиҳои деҳқонӣ, ҳар як кишоварз ва ҳар як оиларо зарур аст, ки истифодаи самараноки замин, пеш аз ҳама заминҳои назди ҳавлигиву президентӣ, захира кардану истифодаи тухмиҳои аълосифат ва бо ҳамин роҳ гирифтани то 3 ҳосилро махсусан дар соли 2021 таъмин намоянд. Дар замони соҳибистиқлолӣ ман 135 ҳазор гектар заминро ба мардум тақсим карда додам. Ин барои бунёди хонаҳои истиқоматӣ ё мегӯям манзилҳои истиқоматӣ барои 1 350 000 оила. Дар замони 75 соли гузашта ба аҳолии Тоҷикистон ҳамагӣ 73 ҳазор гектар замин ҷудо карда шуда буд. Анаку ҷамъ кунед он чӣ қадар замин дар дасти мардум аст. Мо ҳисоб кардем қариб 220-230 ҳазор гектар замин. 50% ҳамира вай кунед, ки ҷудо кунед он ки ҷои хона, ҷои дигар 50% ҳамин аст. 110-120 ҳазор гектар замин. Замини кишт. Метавонанд мардум аз замини назди ҳавлигӣ садҳо сентнер маҳсулот гирад. Мо шоҳид будем. Ман дар шаҳру навоҳии мамлакат дидан кардам аз назди ҳавлигии деҳқонон ва мардуми оддӣ. Онҳо меҳнат мекунад, роҳатшо мебинад. Деҳқонҳое ҳаст аз 16-18 содиқ дар як сол 36 тонн маҳсулот мегирад. Дар 12 моҳ 36 тонн. Шумо ҷиддӣ муроҷиатҳои манро қабул карда кор кунед. Бо омоди ҳеҷ кас нашавед. Оне ки заҳмат кашид, муҳтоҷ ба касе нест. Дар сардӣ, дар хунукӣ, боду ҳаво чӣ гуна ҳаст нест, болои дастархони фарзандош фаровон. Мағозаву бозор намедавад. Бисёр соли вазмин мешавад соли 21. Махсусан доир ба таъмини маводи озуқаворӣ. Ина роҳбарони вилоят, шаҳру ноҳия, аъзоёни ҳукумат, вакилони мардумӣ, мо бояд бо мардум дар якҷоягӣ аз ҳоло кор карданамон зарур аст, кӯмак расониданамон зарур аст. Натиҷаи заҳмати софдилонаи кишоварзон ва чораҳои амалӣ намудаи ҳукуматро мо имрӯз дар фаровонии маҳсулоти истеҳсоли худӣ дида истодаем. Бо дар назардошти вазъи мураккаби ҷаҳони имрӯза мо минбаъд низ бояд тарзе кор кунем, ки ба ҳар гуна мушкилоти эҳтимолӣ омода бошем ва нагзорем, ки мардумамон аз норасоии маводи ғизоӣ танқисӣ ва муҳтоҷӣ кашанд. Аввали пайдоиши пандемия COVID-19 дар байни ҳатто паника дар байни давлатҳои абарқудрат буд. Чӣ кор карданд? Сарҳадҳои худро бастанд, воридоту содиротро манъ карданд, транзитро баъзан ош манъ карданд. Мо бештар маҳсулот 60% аз берун меорем. Агар маҳкам бошад чӣ? Чӣ кор мекунем? Куҷо меравем? Бо мақсади дастгирии давлатии кишоварзони мамлакат ва таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ пешниҳод менамоям, ки тамоми кишоварзони мамлакат барои як сол, яъне соли 2021, аз пардохти андози ягонаи замин озод карда шаванд. Ҳукумати кишвар барои дарёфти сарчашмаҳои иловагӣ барои пӯшонидани манбаи андози мазкур чораҷӯӣ намояд. Ин андоз каму беш қариб 200 миллион сомонӣ аст. Ин вазифаи ҳукумат. Агар дар ёд дошта бошедон, ман як андешаро 12 сол пеш баён карда будам. Шояд бисёриҳо да ин ё ин ки як чи ҳазл қабул карданд, ё ин ки ҳам хеле як бисёриҳо, ҳатто баъзан сиёсатмадорон аз ман пурсиданд, чаро Эмомалӣ шумо ин чизро гуфтед? 12 сол пеш буд. Ман мардуми Тоҷикистонам муроҷиат карда, ҳамин пешниҳод карда будам, ки кӯшиш кунед, ки дар ҳар як оила захираи дусолаи маводи ғизоӣ бошад. Ба ёд доред? Ана ҳамунда омадем. Ана ҳамин сол, ана тирамоҳ, зимистон, ана соли дига омадем. Бинед, ин бадбахтиро бинед. Шукрона ва поёнтар месам, шукрона мо он қадар душворию вазминие, ки ҳоло дар Аврупо, дигар минтақаҳои дунё аст, унда нарасем, нарасам Парвардигор мардуми тоҷика. Лекин дидем, ки ки кафолат дода метавонад? Ки? Ки киро кӯмак мекунад? Ҳама ба ҳоли худаш саргардон. Як ваксинаро бин, сиёсӣ кардан дар дунё. Ҳамзамон бо ин вазоратҳои кишоварзӣ, молия, рушди иқтисод ва савдо, кумитаҳои давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, идораи замин ва геодезӣ, ҷиҳати ҷалби сармояи дохилӣ ва хориҷӣ барои рушди соҳа, ташкили марказҳои логистикӣ ва тибқи талаботи бозор ва стандартҳои байналмилалии сифат баромондани коркард, бастубанд ва содироти маҳсулоти кишоварзӣ бояд чораҳои қатъӣ андешад. Имрӯз дар ҷаҳон соҳаи сайёҳӣ яке аз соҳаҳои пешбарандаи иқтисодиёт ва бо суръати баланд рушд ёбанда ба ҳисоб меравад. Бо дарки мавқеи ин соҳа дар иқтисоди миллӣ, мо рушди соҳаи сайёҳиро яке аз самтҳои афзалиятнок муайян карда, солҳои 2019 2021-ро солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намудем. Таҳлилҳо нишон медиҳад, ки соли 2018 бори нахуст дар замони соҳибистиқлолӣ шумораи сайёҳон қариб ба 1 200 000 нафар расида, нисбат ба соли 2017 2,6 баробар зиёд шудааст. Дар соли 2019 аз шумораи умумии шаҳрвандони хориҷие, ки ба Тоҷикистон омаданд, 1 260 000 нафарашон сайёҳон буданд. Таи солҳои 2018-2020 дар кишвар 145 ширкати нав иҷозатномаи фаъолият гирифта, дар ин муддат дар маҷмӯъ 224 ширкат ба бозори сайёҳӣ ворид гардид. Дар заминаи ташаббусҳои зикр гардида ва имтиёзҳои дар ин самт пешниҳод намудаи ҳукумати мамлакат, фаъолияти бахши хусусӣ густариш пайдо карда, шумораи меҳмонхона ва дигар инфрасохтори хизматрасонӣ зиёд шуд ва ин тадбирҳо ба рушди деҳот, хусусан дар хатсайрҳои сайёҳӣ таъсири мусбат расониданд. Зарур аст, ки ин раванд боз ҳам густариш дода шавад. Дар ин раванд Тоҷикистон ба қатори 10 кишвари ҷолибтарин барои боздиди сайёҳон, ба 10гонаи кишварҳои беҳтарини сайёҳӣ пиёда гардид, ба 5гонаи беҳтарин аз рӯи низоми содаи пешниҳоди раводид ва шоҳроҳи Помир ба 10 роҳи зеботарини дунё шомил шуда, пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба 10гонаи мавзеъҳои бехатар аз рӯи таъмини амният ворид гардид. Саломат бошед. Саломат бошед. Бо вуҷуди ин ҳама ва бо дар назардошти соли ҷамъбастии ташаббуси солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, Кумитаи рушди сайёҳӣ, дигар сохтору мақомоти марбута, аз ҷумла роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифадор карда мешаванд, ки доир ба афзоиш додани саҳми соҳаи сайёҳӣ дар рушди иқтисоди кишвар ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ барои ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани хизматрасониҳо, дарёфти роҳҳои нави ташкили инфрасохтори сайёҳӣ, ҷалби ҳарчи бештари сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ, бахусус рушди сайёҳии дохилӣ чораҳои аввалин дараҷа андешанд. Таърифҳорам дидан дар кор, махсусан фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе, ҳукумати мамлакат як маротиба дида баромадан дар кор. Муҳтарам вакилони халқ, ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ ҳамеша дар меҳвари сиёсати давлату ҳукумати мамлакат қарор дорад, зеро соҳаҳои илму маориф ва тандурустӣ аз самтҳои асосии пешрафти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ба ҳисоб мераванд. Соли гузашта дар кишвар 157 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ, миёнаи касбӣ ва синфхонаҳои иловагӣ барои 63 ҳазор ҷойи нишаст бунёд ва ба истифода супорида шуданд. Умуман аз соли 1991 то ба имрӯз дар мамлакат 3020 иншооти соҳаи маориф бо зиёда аз 1 300 000 ҷойи нишаст сохта ба истифода супорида шудааст. Соли 91 дар ҷумҳурӣ ҳамагӣ 1 323 000 хонанда буд. Ҳоло бошад 2 100 000 нафар. Баъзан шаҳру ноҳияҳо дар як сол 7000 хонанда меравад. Синфи як. Ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. Мо барои беҳтар кардани сатҳу сифати таълим дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот бояд тамоми шароити заруриро муҳайё карда дар ин раванд масъулияти падару модар, аҳли ҷомеа ва омӯзгоронро боз ҳам баланд бардорем. Дар ин ҷода муассисаҳои типи нави замони истиқлол, мактабҳои президентӣ ва литсею гимназияҳо пешсаф буда, ҳар сол беш аз 97% хатмкунандагони ин муассисаҳо сазовори номи донишҷӯи муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар ва хориҷ аз он мегардад. Вазорати маориф ва илмро зарур аст, ки ташаббусу таҷрибаи ин мактабҳоро доир ба баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дар ҳамаи муассисаҳои таълимии кишвар васеъ тадбир намояд. Бо мақсади боз ҳам беҳтар кардани сифати таълим дар паёми гузаштаи президент ба Маҷлиси Олии солҳои 2020-2040 солҳои омӯзиш ва рушди фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардиданд ва ҷиҳати татбиқи ин ташаббус аз ҷониби ҳукумати мамлакат нақшаи чорабиниҳо барои солҳои 2020-2025 қабул карда шуд. Вазоратҳои молия, маориф ва илм, Академияи миллии илмҳо, вазорату кумитаҳое ки дар сохторашон муассисаҳои таълимӣ доранд, вазифадор карда мешаванд, ки якҷо бо роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо дар мавриди амалӣ намудани қарори зикршуда ба саҳлангорӣ роҳ надиҳанд ва ҷиҳати таҷҳизонидани кабинетҳои фанҳои риёзиву дақиқ ва табиӣ тадбирҳои фаврӣ андешида аз натиҷаи корҳо ба ҳукумати мамлакат гузориш диҳанд. Илова бар ин зарур мешуморам, ки ба хотири боз ҳам бештар ба омӯзиши илмҳои риёзиву дақиқ ва табиӣ ҷалб кардани наврасону ҷавонон, олимону муҳаққиқон ва устодону омӯзгорон ҳамасола озмуни ҷумҳуриявӣ зери унвони илм фуруғи маърифат гузаронида шавад. Саломат бошед. Саломат бошед. Озмунҳои қаблӣ аз ҷумла Тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи донои китоб аст, як нуқтаи бисёр муҳимро собит намудааст. Дар байни наврасону ҷавонони мо истеъдодҳои нодир ба воя расида истоданд, ки мо бояд онҳоро ҳамаҷониба дастгирию ҳавасманд гардонем. Умедворам, ки дар озмуни навбатӣ истеъдодҳои наврасу ҷавон донишу маҳорати хешро санҷида дар оянда барои пешрафти илмҳои риёзиву дақиқ ва табиӣ нақши арзишманд мегузоранд. Бинобар ин зарур аст, ки ташкил ва баргузории ин чорабинӣ дар сатҳи бисёр баланд баро монда маблағи барои ҷоизаҳо пешбинӣ гардида зиёд карда шавад. Ҳамчунин ба ҳукумати мамлакат, Вазорати маориф ва илм, Маркази миллии тестӣ, ҳамаи сохтору мақомоти давлатӣ, аз ҷумла роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо супориш дода мешавад, ки ғолибони озмунҳоро аз рӯи интихоби худашон ба муассисаҳои таҳсилоти олӣ бидуни имтиҳон қабул карда, барои ҳавасмандгардонии моддиву маънавии омӯзгорон ва падару модарони онҳо тадбирҳои иловагӣ андешанд. Ман аллакай дар Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон супоришҳо додам. Супоришҳои хеле ҷиддӣ додам, ки аввалан назорат кунанд, ки адолат бошад. Махсусан ҳайати жюрӣ, сатҳи ҳайати жюрӣ хеле бояд баланд бошад. Ман дидам, ман иззати нафси каседа намерасам, лекин дар баъзан ҳолатҳо ҳатто наврасони мо, ҷавонони мо сатҳи сухангӯӣ, сухандониашон аз баъзе аъзои жюриам ва аз баъзе журналистҳову барандаҳои телевизионда 10 баробар болотар буданд. Ба дараҷаи имтиҳонашон карданд, ки кӯдаки синфи 1, 6, 7 соларо академик, профессор, шоиру нависандагони бузурги мо дар саҳна монда, бовар кунед, он ягон прокурор, ягон ҷинояткора ин қадар тафтиш намекунад. Офарин, ки натарсиданд, наҳаросиданд. Дар назди ҳамин қадар вай ин худаш аллакай қаҳрамонист. Барои чӣ мо онҳоро қабул накунем? Ман ҳоло супориш додам, ки барое ки мо наврасо ҷавононро халал нарасондем, омӯзгоронро ҷудо кунем, чунки калонсол ҳастанд. 5 сола кӯдак аст, 70 сола омӯзгор дар вай карда истоданд. Ин беадолатӣ аст. Вай чӣ қадар таҷрибаи ҳаётию зиндагӣ дигар дорад? Кӯдак нав 5 сол, вай 70 сол. Вай чӣ қадар хондааст? Донишҷӯ буд, дигар буд, дар 70 сол ҳамаи чиро ина ҷудо карда мондакор. Донишҷӯ бояд вай бошанд, сину солҳо қатъи вай кунанд. Мо имконият додам мондакор бештар ба бештар рӯ оваранд наврасону ҷавонони мо ба хондани китоб. Худамон нест, на ин ки наврасону ҷавонон, худамон нест. Омӯзгорон, пеш аз ҳама омӯзгорон, агар омӯзгор сатҳи баланди касбӣ надошта бошад, хонандагони мо босавод намегарданд. Аҳсан ба ҳамаи онҳо. Ва барои чӣ дар ин ҷо омӯзгорро қайд кардам, ки аз ҷониби роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳия, ҳатман аз ҷониби вазорат ва худи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фикр карда бароятон, барои падару модар чӣ ҷоиза карда метавонем, ки чунин фарзандонро тарбия карда ба воя мерасонанд. Мо ин роҳ ҳам дида модакор, ҳатто барои омӯзгоре ки чунин хонандаҳоро тарбия мекунанд, қадр карда мондакор, меҳнати онҳоро қадр карда мондакор. Ин кори осон нест. Ҳатто бисёри падару модарҳо ба ин кор ҷуръат пайдо намекунанд ва умуман аҳамият намедиҳанд. Ҳадафи роҳбари давлат аз ин ташаббусҳо баланд бардоштани сатҳи саводнокӣ ва маърифатнокии мардум ва дар навбати аввал наврасону ҷавонон, тақвияти ҳисси миллӣ, ватандӯстию ватанпарварӣ, ҳуввияти миллӣ, арҷдорӣ ва омӯхтани забон, таърих, фарҳанги бостонии тоҷикон, тавсеаи доираи донишу ҷаҳонбинии илмию техникӣ ва рушди илмҳои дақиқу табиӣ дар кишвар мебошад. Дар баробари ин бояд гуфт, ки яке аз мушкилоти асосӣ дар соҳаи маориф норасоии муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар аксари шаҳру ноҳияҳо мебошад. Соли гузашта ҳамагӣ 14 муассисаи томактабӣ барои 2520 кӯдак бунёд гардидааст, ки ин нишондиҳанда ба талаботи рӯз ҷавобгӯ нест. Аз ин рӯ баробарони вазоратҳои маориф ва илм, рушди иқтисод ва савдо, молия, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо супориш дода мешавад, ки бо ҷалби соҳибкорон ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ ҷиҳати бунёди кӯдакистонҳо ва марказҳои инкишофи кӯдакон тадбирҳои заруриро роҳандозӣ карда ба ин масъала бисёр ҷиддӣ ва бо масъулияти баланд муносибат намоянд. Чунон ки борҳо хотирнишон карда будам, то замони истиқлол дар Тоҷикистон ҳамагӣ 13 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ бо 69 ҳазор донишҷӯ фаъолият мекард. Имрӯз шумораи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ба 41, донишҷӯён ба 245 ҳазор ва бо иловаи донишҷӯёне ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд ба 285 ҳазор нафар расидааст. Дар 29 соли охир шумораи донишҷӯён 216 ҳазор зиёд шудааст, беш аз 4 маротиба. Вале бо дар назардошти афзоиши аҳолӣ ин нишондиҳанда ҳоло ҳам кам аст. Таъкид месозам, ки аз ҷониби роҳбарони вазорати маориф ва илм, муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар масъалаи қабули довталабон ва тарбияи кадрҳо пеш аз ҳама ба сифат эътибори аввалиндараҷа дода шавад. Вазорати маориф ва илм ҳамчунин вазифадор карда мешавад, ки дар тамоми зинаҳои таҳсилот аз муассисаҳои томактабӣ сар карда то гимназияву литсейҳо ва зинаҳои дигари таҳсилот ба таври ҳатмӣ омӯхтани забонҳои хориҷӣ, махсусан забонҳои русию англисӣ ва технологияҳои иттилоотиро ташкил карда назорати қатъии сифати таълимро дар ин самт баромонанд. Таҳсили ҷавонон дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва илмии кишварҳои хориҷӣ яке аз ибтикороти муҳими ҳукумати мамлакат дар самти рушди илму маориф маҳсуб меёбад. Ҳоло дар хориҷи кишвар зиёда аз 40 ҳазор нафар донишҷӯ, магистр ва аспирантҳои мо ба таълим фаро гирифта шудаанд. Мо бояд тавассути стипендияи байналмилалии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон, барномаҳои байналмилалӣ ва дигар имконоти мавҷуда таҳсили ҷавонони боистеъдодро дар хориҷи мамлакат вусъат бахшид. Ба хотири ҳавасмандгардонии донишҷӯён ва муҳаққиқони ҷавон мо соли гузашта маблағ ва шумораи гирандагони стипендияи президентро хеле зиёд намудем. Ҳамчунин охири соли гузашта барои олимону омӯзгорони фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ ҷоизаи махсуси давлатӣ таъсис дода шуд, ки ҳар сол 15 нафар беҳтаринҳо метавонанд соҳиби он гарданд. Бо мақсади дастгирии давлатӣ ва тақвияти вазъи иҷтимоии донишҷӯёну магистрҳо ва аспиранту докторантҳо пешниҳод менамоям, ки стипендияи онҳо аз 1 сентябри соли 2021 ба андозаи 30% зиёд карда шуд. Тибқи маълумот, ҳар сол аз институтҳои Академияи миллии илмҳо, академияҳои соҳавӣ ва муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар то 500 нафар омӯзгорон ва олимону муҳаққиқон барои табодули таҷриба, бозомӯзӣ, таҳсил дар зинаҳои магистратура, аспирантура ва докторантура сафарбар карда мешаванд, вале ин ҳоло ҳам кам аст. Академияи миллии илмҳо, академияҳои соҳавӣ ва муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишварро зарур аст, ки ба ин масъала дар оянда низ диққати аввалиндараҷа диҳанд. Вобаста ба ин ба Вазорати маориф ва илм, Академияи миллии илмҳо ва Вазорати рушди иқтисод ва савдо супориш дода мешавад, ки ҷиҳати ҳарчи бештар ба хориҷи кишвар фиристодани ҷавонони боистеъдоду лаёқатманд аз рӯи равияи илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ, барномаи тайёр кардани кадрҳои ҷавони илмӣ барои солҳои 2021-2030 ро таҳия карда дар муддати 3 моҳ ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намояд. Мо дар даврони соҳибистиқлолии кишвар пояҳои моддиву техникӣ, озмоишгоҳӣ ва кадрии муассисаҳои илмии Академияи миллии илмҳоро пайваста таҳким бахшида истодаем. Масалан, агар соли 1991 дар зинаи аспирантураи Академияи миллии илмҳо ҳамагӣ 148 нафар ҷавонон таҳсил карда бошанд, соли 2020 шумораи онҳо ба 1200 нафар расида қариб 8 баробар зиёд шудааст. Шумораи аъзои Академияи миллии илмҳо низ 2 баробар зиёд гардидааст. Таъкид месозам, ки баробари афзоиши шумора бояд натиҷа ва боздеҳи кор низ зиёд шавад. Олимонро зарур аст, ки корҳои илмию таҳқиқотиро дар доираи самтҳое, ки ҳукумати мамлакат муайян кардааст, вусъат бахшида дар рушди иқтисоди миллии кишвар фаъолона саҳм гузоранд. Дӯстони арҷманд, бо дар назардошти он ки тандурустӣ яке аз соҳаҳои муҳимтарини иҷтимоӣ мебошад, ҳукумати Тоҷикистон дар даврони истиқлол маблағгузории соҳаи тандурустиро ҳама сола зиёд карда то 2,1 миллиард сомонӣ расонидааст. Дар ин давра зиёда аз 1300 муассисаи нави тиббӣ бунёд гардида, қариб 25 000 кадрҳои дорои маълумоти олӣ ва 147 000 нафар кормандони миёнаи тиббӣ тайёр карда шуданд. Ҳоло дар соҳаи тандурустии кишвар қариб 110 000 нафар кормандон фаъолият мекунанд, ки аз онҳо 75 000 нафарашон табибон ва кормандони миёнаи тиббӣ буда, беш аз 68%-ро занон ташкил медиҳанд. Бо истифода аз фурсат ба ҳамаи кормандони соҳаи тандурустӣ, махсусан ба табибон ва ҳамшираҳои шафқат, ки дар шабу рӯзҳои авҷи бемории сирояти коронавирус ба савганди касбии худ содиқ монда барои табобати мардуми Тоҷикистон софдилона заҳмат кашиданд ва ҷони ҳазорон нафар ҳамватанонамонро аз марг наҷот доданд, бори дигар сипосу миннатдории самимӣ баён менамоям. Ҳамчунин Ба кулли сокинони кишвар, ки дар чунин давраи душвору вазнин сабру таҳаммул нишон дода, ба воҳимаву тааллуқа наафтоданд, баръакс муттаҳид шуда, эҳтирому иззати ҳамдигарро ба ҷо оварданд, табибон ва оилаҳои онҳоро дастгирӣ карданд ва баробари ҳукумати мамлакат заҳмат кашиданд. Инчунин ба соҳибкорони ватандӯст ва дигар шахсони саховатпеша, ки ба муассисаҳои тандурустӣ, табибон ва оилаҳои камбизоат бо таҷҳизоти тиббӣ, доруворӣ ва маводи ғизоӣ кӯмак расониданд, сипоси бепоён мегӯям. Мо имрӯз шукрона мекунем, ки аз оғози моҳи январ дар кишварамон умуман бемории сироятии COVID-19 аз байн рафтааст, яъне Тоҷикистон имрӯз бе COVID-19 аст. Лекин ин чунин маънӣ надорад, ки мо ба саломатии худ ва атрофиёнамон бепарвоӣ зоҳир намоем, балки чун пештара бояд ҳушёр бошем, ба қоидаҳои беҳдоштӣ, шахсиву ҷамъиятӣ эътибори ҷиддӣ диҳем ва ҳамдигарро эҳтиёт кунем. Мо имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳонӣ мебинем, ки чӣ ҳодисаҳо аст дар давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил. Имрӯз дар Тоҷикистон ковид нест гуфта, баъд пагоҳ эҳтиёт карданд дар кор. Онҳое ки ба Тоҷикистон ворид мешаванд, шаҳрвандони мо аз хориҷа, мо роҳхатсарҳои навро кушода истодаем, боз мекушоем ба дигар кишварҳо. Онҳои шаҳрвандоне ки мо бармегарданд, ҳатман 14 рӯз дар хона меистанд, берун намебаранд, таҳти назорати табибон мешаванд, табибони оилавӣ. Мо масҷидҳоро вай кардан, штаби ҷумҳуриявӣ, лекин дами эҳтиёт кардан дар кор, махсусан намозҳои ҷумъа. Фикр кунед, вай на он қадар таърихи дарозмон соли 20 нишон дод. Дар баъзан ҷо чӣ буд? Дар баъзан тӯйҳо, дар баъзан ҷанозаҳо то чанд нафар фавтиданд. Эҳтиёт кардан дар кор. Эҳтиёт, эҳтиёт ними ҳаёт. Қоидаҳои ҷамъиятӣ беҳдоштиро ҳатман риоя кунанд. Риоя намекунанд ва ин масҷид кор намекунад. Марамат раванд, тоату ибодат мекунанд, қоидаҳои беҳдоштиро риоя кунанд. Дар баъзан давлатҳои пешрафта комендантский час, ҳатто ҷиноят бурда 3 сол маҳбас мекунанд. Риоя намекунад, дар назди қонун ҷавоб мегӯяд. Фикри мардума кардан дар кор. Дар соли 2020 аз маблағҳои бюҷетӣ барои муассисаҳои тиббӣ дар ҳаҷми қариб 1 миллиард сомонӣ таҷҳизоти зарурӣ, доруворӣ ва маводи муҳофизатӣ харидорӣ карда шуд. Дигар самти афзаланоки соҳаи тандурустӣ ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонидани шароити муассисаҳои тиббӣ мебошад. Бо ин мақсад дар соли 2020 108 иншооти нави тандурустӣ бунёд ва 283 иншоот аз таъмири асосӣ бароварда шудааст. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки солҳои охир сироятёбӣ бо барангезандагони ҳар гуна бемориҳо ба яке аз мушкилоти асосии соҳаи тандурустӣ табдил ёфтааст. Аз ин лиҳоз Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолиро зарур аст, ки масъалаи таъсиси маркази ҷумҳуриявии микробиология ва вирусшиносиро мавриди омӯзиш қарор дода, пешниҳодҳои худро оид ба ҳалли ин масъала ба ҳукумати мамлакат манзур намояд. Соли 2020 барои тақвият бахшидани дастгирии иҷтимоии нафақахӯрону маъюбон, кӯдакони ятим ва оилаҳои камбизоат як қатор чораҳои судманд роҳандозӣ гардида, ба зиёда аз 700 000 нафар сокинон аз гурӯҳҳои осебпазири ҷомеа беш аз 250 миллион сомонӣ кӯмакҳои иловагии иҷтимоӣ пардохта шуданд. Ҳукумати кишвар ба масъалаи ҳифзи саломатӣ ва нигоҳубини ятимону маъюбон ва пиронсолону бепарасторон мунтазам ғамхорӣ зоҳир карда, барои беҳтар сохтани шароити иҷтимоии онҳо тадбирҳои саривақтиро амалӣ менамояд. Бо мақсади идомаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат дар самти дастгирии давлатии гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ пешниҳод менамоям, ки аз 1 сентябри соли 2021 нафақаи маъюбон аз синни кӯдакӣ, ки дар асоси қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ таъин шудааст, ба андозаи 20% зиёд карда шавад. Нафақаи кӯдакони маъюби то 18 сола, ки дар асоси қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ таъин шудааст, ба андозаи 20%, инчунин нафақаи маъюбони гурӯҳи якум, ки дар асоси қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ таъин гардидааст, ба андозаи 50% баланд бардошта шавад. Ин иқдом имкон медиҳад, ки шароити иҷтимоии қариб 100 000 нафар шаҳрвандон аз гурӯҳҳои осебпазири зикршуда беҳтар гардад. Дар ин замина ба ҳукумати мамлакат супориш дода мешавад, ки барои бунёди 3 мактаб интернати президентӣ барои ятимони кул дар вилоятҳои Хатлону Суғд ва шаҳри Душанбе чораҷӯӣ намояд. Зарур аст, ки дар ин муассисаҳо мисли мактабҳои байналмилалии президентӣ шароити беҳтарини таҳсил ва зиндагӣ муҳайё карда шавад. Кумитаи меъморӣ ва сохтмон якҷо бо дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ то аввали моҳи октябр лоиҳаи ин муассисаҳоро таҳия ва барои мувофиқа баробари давлат пешниҳод намояд. Вобаста ба ин ба ҳукумати мамлакат, Вазорати маориф ва илм, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ва роҳбарони муассисаҳои таълимӣ супориш дода мешавад, ки барои соҳибкасбу соҳибҳунар гардидани ҳар як ятими кул, соҳиби ҷойи кор ва зиндагии мустақилона шудани онҳо тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ намояд. Ҳоло ятимони кул дар ҳамаи миқёси мактабҳои дигар парешон ҳастанд. Барои ғамхорӣ кардан ва хубтару беҳтар тарбия кардан мо ба фикрам ин корро кунем, ин иқдом боз сифати таълиму тарбия гӯем, ки онҳоро бай мекунад, чунки онҳо беинам тақдир вай кардааст. Мо тарзе кунем, ки онҳо соҳиби касб шаванд, соҳиби савод шаванд, касб шаванд, ҳунар шаванд, ки оянда зиндагии худашона мустақилона пеш бурда тавонанд. Ҳадаф ҳамин аст. Мо ин корро мекунем ҳатман. Дар сиёсати давлату ҳукумати Тоҷикистон танзими муносибатҳои меҳнатӣ, рушди бозори меҳнат ва бо шуғл таъмин намудани аҳолӣ мавқеи асосӣ дорад. Вале бояд гуфт, ки тибқи таҳлилот сатҳи касбияти коргарон ҳанӯз ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯ набуда, ин масъала ба ислоҳоти ҷиддӣ ниёз дорад. Дар ҷараёни ислоҳот як масъаларо ба эътибор бояд гирифт, ки имрӯз дар Тоҷикистон зарурат ва талабот барои ҷорӣ намудани омӯзиши сатҳҳо ихтисоси дигар вуҷуд дорад. Имрӯз дар кишвар 62 муассисаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ аз рӯи 97 ихтисос ва 5 маркази таълимии калонсолон бо 41 филиал ва 21 намояндагӣ аз рӯи 93 касб кадрҳои коргарӣ тайёр менамоянд. Умуман шумораи донишҷӯёне, ки дар ин муассисаҳо таҳсилоти ибтидоии касбӣ вай мекунанд, 23 000 нафарро ташкил мекунад, ҳар сол 11 500 хатм мекунанд. Ин бениҳоят кам аст ва проблемаҳо дар ин ҷо хеле зиёд аст. Дар асоси дастури мо имсол дар заминаи литсею коллеҷҳои техникӣ боз 47 маркази ҳунарҳои миллӣ ва муосир барои омӯзиши 50 касбу ҳунар ба фаъолият шурӯъ менамоянд. Аммо аз рӯи маълумот қисми зиёди таҷҳизоти таълимӣ дар ин муассисаҳо фарсуда гардида, истифодаи таҷҳизоту технологияи муосир омӯзонида намешавад. Илова бар ин, дар муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ ва марказҳои таълимии калонсолон китобҳои дарсӣ ва тахассусӣ намерасад. Аз ин рӯ барои ислоҳоти ҷиддӣ аз навсозии низоми таълим ва таҳкими заминаҳои моддиву техникии муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ чораҳои мушаххас андешида шуд. Ҳамзамон бо ин ба вазоратҳои меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, маориф ва илм супориш дода мешавад, ки барои таҷдиди назар кардани барномаву нақшаҳои таълими касбҳои коргарӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва таъмини муассисаҳои зикршуда бо китобҳои дарсӣ чораҳои заруриро баромонанд. Вобаста ба ин зарур мешуморам, ки ба ҳар як муассисаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумат, вакилони парламент, роҳбарони сохтору мақомоти марказӣ ва шаҳру ноҳияҳо як нафарӣ ба ҳайси сарпараст вобаста карда тамоми мушкилоту масъалаҳои ҷойдоштаи онҳо дар зарфи 2 соли оянда ҳаллу фасл карда шавад. Ҳадаф чи аст? Бе ин ҳам аъзои ҳукумат дар ҳар як шаҳру ноҳия вобаста аст. Дар ҳар як шаҳр ноҳия ҳатман як омӯзгоҳи касбии техникӣ вуҷуд дорад. Аз ҳисоби намояндаи роҳбари вилоят, шаҳр, ноҳия, дигар сохторҳои вилоятӣ худаш вакилони мардумӣ, ки аз аъзои интихобот аст, 10-15 нафар мешавад. Як омӯзгоҳи касбии техникиро шароит муҳайё кардан дар ҳамин шароити имрӯза ҳеҷ мушкилие надорад. Ягон мушкиле надорад. Фақат масъулият дар кор, завқ доштан дар кор. Ва бинед, ман худам хондам. Ман омӯзгоҳи касбии техникии рақами 4 шаҳри имрӯзаи Левакандро аввалан хатм кардам, электросредства кип автоматик. Чӣ гуна шароити дараҷаи олӣ дошт. Дар ҳамон замон ҳамон технология буд, ҳамон асбобу анҷомҳои сохтмонию барқию дигар. А ҳозир чӣ? Ҳатто сохтмонда. Он кафшерчиҳое, ки дар замони шӯравӣ буд, ӯ гузашт рафт, нест он дигар. Бо сохтмончиҳо соҳибкорро ҷалб кардан мумкин. Ё мотори мош автомобили дигар. Жигули кам мондааст. Дигар марказҳои техникӣ таъмири мошинҳои автомобилҳои сабура мутахассис дар кор аст. А барои дар омӯзгоҳ чӣ буданаш дар кор? Мотори ҳамин хел дуна тағмаи мошинҳо, чизҳои асбобу чизҳои техникӣ ҳамин, ё ки соҳаи барқ карда наметавонем. Метавонем, ман фикр соҳибкорҳо дастгирӣ мекунанд. Сохтмон, оне ки андовачӣ, оне ки рангуборкунанда, ҳамон чизҳое ки рангубор мекунанд, ташкилот, компанияҳои бояд ҷалб карда сохтмонӣ худашон оварда муайян мекунанд. На он қадар маблағи зиёд меравад. Таъмир, тармим карда мо дар кор, ки мутахассис тайёр кунем. Ҳазорҳо ҷойи кори нав мешуд, чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар. Дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Тоҷикистон ба масъалаи баланд бардоштани мақоми занону бонувон дар ҳаёти ҷомеа диққати ҷиддӣ дода мешавад. Мувофиқи натиҷаҳои интихоботи соли 2020 ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олӣ 8 нафар занон ё ин ки 25,8% ва Маҷлиси намояндагон 15 нафар ё ин ки 23,8% интихоб шуданд, ки нисбат ба интихоботи гузашта қариб 4% зиёд мебошад. Шумораи занон дар маҷлисҳои вакилони халқи шаҳри Душанбе ба 41,5%, вилоятҳои Хатлон қариб 35%, Суғд беш аз 33%, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон зиёда аз 34% ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ қариб 30% расидааст. Занону бонувони лаёқатманд ва соҳибкасбу баландиқсод ба хизмати давлатӣ ва идоракунии давлат торо бештар ҷалб гардида истодаанд. Ба ҳолати 1 январи соли 2021 аз шумораи умумии 19210 нафар хизматчиёни давлатӣ 4485 нафар ё ин ки 24%-ро занон ташкил медиҳанд. Саҳми занон дар рушди соҳаҳои илму маориф ва тандурустии мамлакат то рафт афзуда истодааст. Имрӯз дар соҳаи маорифи кишвар 73% ва тандурустию ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қариб 68%-ро занону бонувон ташкил медиҳанд. Асан. Бале. Махсусан дар вақти сафарҳое ки ман дар шаҳру ноҳияҳо дорам, ба муассисаҳои таҳсилоти умумӣ вақте ки дидан мекунам аз онҳо, ҳамон муассисаҳое ки роҳбарашон бонувон ҳастанд ва 70, 80, 90 фоизашро занон ташкил мекунанд, бонувон, 100%, 90% хатмкунандагон ба донишгоҳу донишкадаҳои олӣ ҳам дохил, ҳам хориҷи кишвар дохил мешаванд. Фаъолияти бонувон дар соҳаи кишоварзӣ ва рушди иқтисодиёти кишвар низ назаррас буда. Ҳоло шумораи роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ аз ҳисоби занон 35600 нафар ва занони соҳибкор 77400 нафарро ташкил медиҳад. Ин кам аст. Ман фикр мекунам оҳиста оҳиста ин шумораи онҳо зиёд мегардад. Ҷудо намудани қарз яке аз василаҳои беҳтар намудани шароити иқтисодии занон ва оилаҳо мебошад. Соли 2020 ба занону бонувони соҳибкор ба маблағи 2 миллиарду 100 миллион сомонӣ қарз дода шудааст. Ҳукумати мамлакат ташаббусҳои занону бонувони кишварро минбаъд низ дастгирӣ карда, ба хотири ҷалби бештари онҳо ба вазифаҳои роҳбарикунанда тадбирҳои иловагиро амалӣ мегардонад. Бо ин мақсад ба Кумитаи кор бо занон ва оила супориш дода мешавад, ки лоиҳаи қарори ҳукумати мамлакатро дар бораи стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021 2030 ва нақшаи амалисозии онро барои солҳои 2021 2025 таҳия ва ба ҳукумат пешниҳод намояд. Занону бонувану духтарони тоҷик бисёр ғайюру далерам ҳастанд. На ин ки омӯзгору табибу дигар. Бениҳоят ҳазорҳо нафар имрӯз баробари ҷавонмардони ғайюру далер дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат карда истоданд содиқона. Барои ҳамин то вақте ки ҳастам ҳама тарафа дастгирӣ мекунам ва шумо содиқона хизмат кунед. Саломат бошед. Раҳмат, раҳмат. Саломат бошед. Саломат бошед. Саломат бошед. Ман ҳазорҳо маротиба миннатдории худро ба занону бонувони мамлакат мерасонам, ки аксарият ташаббусҳои манро чӣ дар бораи қабули қонуни танзим, амалӣ гардидани ин қонун ва дигар ташаббусҳои роҳбари давлатро пеш аз ҳама занону бонувон дастгирӣ карданд ва худи роҳбари давлат ҳам дар вақти интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аксарияти занону бонувану духтарони тоҷик, онҳое ки аз гӯем ки ҳуқуқи овоздиҳӣ доштанд, ба ҷонибдории президенти ҷумҳурӣ овоз доданд. Ташаккур мегӯям ва миннатдории худро баён мекунам. Даст болои сина монда, ҳаққаша гуфта намонда кор. Аз ҳама корҳои вазмину душвори зиндагӣ бар дӯши ки аст дар Тоҷикистон? Аз ҳама вазмин бар дӯши ки аст? Дар саҳро ки кор мекунад, ки заҳмат мекашад, ки маҳсулот истеҳсол мекунад? Аксарият ки аст? Мебинем ку. Барои ҳамин аз ман мардо хафа нашаведон, кор кунед. Ҷавонони мо дар рушди тамоми соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар саҳми бисёр арзишманд гузошта, нақши онҳо аз иштирок дар бунёди иншооти азими мамлакат то хизмати содиқона дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ, ҳифзи сарҳади давлатӣ, шуботу оромии давлат ва ҳаёти осоиштаи мардуми Тоҷикистон арзандаи таҳсин ва боиси ифтихори ҳар яки мо мебошад. Солҳои охир саҳми ҷавонон дар рушди варзиш ва оммавигардонии он ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар миёни аҳли ҷомеа назаррас мебошад. Агар то соли 1991 дар мамлакат ҳамагӣ қариб 1000 иншооти варзиш фаъолият дошта бошад, пас соли 2020 шумораи онҳо ба 10220 расонида шуд. Яъне шумораи иншооти варзишӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ беш аз 9 баробар зиёд гардидааст. Танҳо дар соли 2020, яъне соле ки пандемия ва шароити мушкили иқтисодию молиявӣ ҳукмфармо буд, барои наврасону ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар 147 иншооти варзиш бо харҷи беш аз 1 миллиарду 63 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст. Мо ба хотири ҳавасманд намудани варзишгарон соли 2015 ҷоизаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар соҳаи варзиш таъсис додем, ки то имрӯз қариб 200 нафар варзишгарони ҷавон соҳиби он гардиданд. Мо минбаъд низ бар рушди соҳаи варзиш, оммавигардонии он, ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ҷалби боз ҳам бештари ҷавонон ба ҳаёти сиёсии ҷомеа, баланд бардоштани майлу рағбати онҳо ба илмомӯзиву навоварӣ, дарёфту дастгирӣ кардани истеъдодҳои ҷавон ва бунёди инфрасохтори замонавию муҷаҳҳаз бо лавозимоти зарурӣ барои ҷавонон диққати аввалин дараҷа медиҳем. Мо бояд ба рушди забони шево ва шоиронаи тоҷикӣ низ эътибори аввалин дараҷа диҳем, чунки забони давлатӣ яке аз сарватҳои муқаддас ва гаронбаҳотарини мо мебошад. Дар шароити ҷаҳонишавӣ, яъне таҳоҷуми фарҳангиву забонӣ, моро зарур аст, ки баробари омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз ҷумла русӣ ва англисӣ барои пешрафти забони тоҷикӣ ва тавсеаи доираи истифодаи он мунтазам кӯшиш ва ғамхорӣ намоем. Хотирнишон месозам, ки ин вазифаи ҳар як фарди ватандӯст, аз ҷумла падару модарон, омӯзгорон, аҳли маориф ва илм, зиёёни кишвар, кормандони воситаҳои ахбори омма ва адибону олимони мамлакат мебошад. Тоҷикон фарҳанги бисёр ғанӣ ва таърихи басо пурэфтихори бостонӣ доранд. Масалан, танҳо таърихи 5500 солаи Саразд, ки аз ҷониби олимони сатҳи ҷаҳонӣ, марказҳои мӯътабари илмии дунё ва созмони бонуфузи байналмилалии ЮНЕСКО эътирофу тасдиқ шудааст, далели раднопазир ва бебаҳси қадимӣ будани миллати тоҷик мебошад. Арҷ доштан ба фарҳангу таърихи бостонии миллат ва омӯхтани он, инчунин аз худ кардани мероси ҷовидонаи садҳо ва ҳазорон нафар фарзандони фарзонаи халқамон, яъне шоирону адибон ва олимону мутафаккирони барҷастаи миллат, вазифаи ҳар як соҳибватан мебошад. Мо ба хотири ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ ва таъмиру нигоҳдории онҳо хеле корҳои созандаро оғоз кардаем ва кӯшиш дорем, ки тавассути созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ мероси моддӣ ва ғайри моддии кишварамонро ба аҳли олам ҳарчи бештар муаррифӣ намоем. Вобаста ба ин вазоратҳои маориф ва илм, фарҳанг ва академияи миллии илмҳо вазифа доранд, ки ҷиҳати омӯхтани таърих ва мероси маънавии халқи тоҷик тадбирҳои зарурӣ андешида, омӯзиши ҳатмии таърихи халқи тоҷик, забони давлатӣ ва ҷуғрофияи Тоҷикистонро дар муассисаҳои таълимашон ба забони ақаллиятҳои миллӣ дуруст баромонанд ва китобҳои дарсиро барои ин муассисаҳо сари вақт таҳия, тарҷума ва дастрас созанд. Ҳозирини гиромӣ, соли сипаришуда ҳайати нави Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардид ва ман дар нахуст иҷлосияи онҳо иштирок карда фикру мулоҳизаҳои худро оид ба рушду такмили қонунгузорӣ ва таҳкими минбаъдаи фаъолияти парламент иброз намуда будам. Бовар дорам, ки вакилони халқ тавассути қабули қонуну қарорҳо дар пешрафти ҷомеа минбаъд низ саҳми худро мегузоранд. Вале фаъолияти онҳо набояд ба қабули қонуну қарорҳо маҳдуд гардад. Яъне вакилон вазифа доранд, ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти татбиқкунандаи қонунҳо ҷиҳати ба талаботи рӯз мутобиқ намудани онҳо саҳм гузоранд ва бо истифода аз ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ лоиҳаи қонунҳои ба талаботи рушду пешрафти ҷомеа мувофиқро омода ва пешниҳод намоянд. Итминон дорам, ки мақоми олии қонунбарори кишвар таҷрибаи гузаронидани муҳокимаҳои парламентиро тақвият бахшида, дар ин раванд қонунҳо, амалияи татбиқи онҳо, барномаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва дигар масъалаҳои мубрами рӯзро баррасӣ карда, дар пешрафти ҳаёти ҷомеа саҳми худро мегузоранд. Дар баробари ин вакилони ҳамаи сатҳҳо аз аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони Маҷлиси намояндагон сар карда то вакилони маҷлисҳои маҳаллӣ ва ҷамоатҳо ҳамчун шаҳрвандони кишвар пеш аз ҳама худашон бояд фаъол ва ташаббускору ташкилотчӣ бошанд. Нақши худро дар таҳкими рукнҳои давлатдорӣ софдилона иҷро намоянд, дар вусъат додани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва ободониву созандагӣ дар ҳавзаҳои интихоботии худ ва амалӣ намудани сиёсати давлат дар маҳалҳо саҳми содиқонаву ватандӯстона гузоранд. Ман дар вохӯрӣ бо судяҳо моҳи ноябри соли 2019 вобаста ба масъалаҳои таъмини қонуният ва адолати судӣ, тарбияи кадрҳои кордону поквиҷдон ва дорои сатҳи баланди касбият, роҳ надодан ба кирдорҳои коррупсионӣ ва бартарафсозии баъзе камбудиҳои дар фаъолияти мақомоти судӣ ҷой дошта ибрози андеша карда будам. Аз ин рӯ роҳбарияти суди олӣ ва суди олии иқтисодӣ бояд ба масъалаҳои баланд бардоштани малакаи касбии судяҳо, тайёр намудан ва интихобу ҷобаҷогузории дурусти кадрҳо эътибори аввалин дараҷа диҳанд. Вазъи тағйирёбандаи ҷаҳони имрӯза ва хусусияти устувор пайдо намудани зуҳуроти хатарноки замони муосир, аз ҷумла терроризму экстремизм, қочоқи силоҳ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, киберҷиноятҳо ва дигар ҷиноятҳои фаромиллӣ, ки башариятро ба ташвиш овардаанд, моро водор месозад, ки ба масъалаҳои таъмини амнияти кишварамон диққати аввалин дараҷа диҳем. Зеро пайравони созмонҳои террористиву экстремистӣ барои ноором сохтани вазъият дар ҷомеа ва тафриқаандозиву барангехтани низоъҳои динию мазҳабӣ кӯшиш карда барои гумроҳ сохтани сокинони мамлакат, бахусус ҷавонон, ва ба созмонҳои манъшуда ҷалб намудани онҳо аз шабакаҳои интернетӣ васеъ истифода мебаранд. Таъкид месозам, ки хоинони миллат ва хоҷаҳои хориҷии онҳо то ҳанӯз аз нақшаҳои нопоку ғаразноки худ, ки ибтидои солҳои 90 доштанд, даст накашидаанд. Онҳо то ба ҳол аз хориҷи кишвар бо тамоми роҳу воситаҳо кӯшиш карда истоданд, ки ҷомеаи моро ноором сохта, фарҳангу мазҳаби бегонаро ба сари мардуми мо таҳмил кунанд. Мардуми шарифи Тоҷикистон, махсусан ҷавонони бо нангу номуси кишвар, инро набояд фаромӯш кунанд ва бояд ҳамеша ҳушёру зирак бошанд. Тавре ки ман борҳо таъкид карда будам, фаъолияти чунин равияҳои экстремистӣ, радикалӣ ва хурофотпарастӣ яке аз омилҳои асосии хатарзо барои имрӯзу фардои Тоҷикистон ва дигар кишварҳои минтақа ба шумор меравад ва аз мо андешидани чораҳои муштаракро талаб менамояд. Бо мақсади идомаи корҳо дар ин самт прокуратураи генералӣ вазифадор карда мешавад, ки лоиҳаи нави стратегияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат ба терроризм ва экстремизм барои солҳои 2021-2025-ро таҳия ва баррасии ҳукумат пешниҳод намояд. Мо борҳо эълон намудаем, ки Тоҷикистон дар арсаи мубориза бар зидди терроризму экстремизм, қочоқи силоҳ, маводи мухаддир, киберҷинояткорӣ ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ шарики табиии давлатҳо ва созмонҳои байналмилалию минтақавӣ мебошад. Аз ин рӯ прокуратураи генералӣ, Вазорати корҳои дохилӣ ва Кумитаи давлатии амнияти миллиро зарур аст, ки ҳамкориро бо сохторҳои марбутаи давлатҳои хориҷӣ ва минтақавию байналмилалӣ дар ин самт тақвият бошанд. Коррупсия зуҳуроти номатлуб ва барои ҷомеа хатарнок ба ҳисоб рафта, мубориза бар зидди он вазифаи асосии мақомоти давлатӣ, ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳар як сокини кишвар мебошад. Аз ин лиҳоз барои пешгирӣ кардани кирдорҳои коррупсионӣ, фароҳам овардани фазои оштинопазир ба он ва ба ин раванд ҷалб намудани тамоми мақомоти давлатӣ, воситаҳои ахбори омма ва ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ аз ҷониби субъектҳои мубориза бар зидди коррупсия бояд чораҷӯӣ карда шавад. Ҳукумати Тоҷикистон бо дар назардошти вазъи мураккаби минтақа ба таҳкими доимии ҳифзи сарҳад, махсусан сарҳади Тоҷикистону Афғонистон, диққати аввалин дараҷа дода, барои пешгирӣ кардани қочоқи маводи мухаддир, силоҳ, адабиёти экстремистӣ ва дигар ҷиноятҳои фаромиллӣ дар хати сарҳади давлатӣ тадбирҳои зарурӣ меандешад. Хотирнишон месозам, ки ин тадбирҳо на танҳо ба ҳимояи манфиатҳои кишвари мо, балки ба оромию суботи кишварҳои дуру наздик, бахусус кишварҳои минтақа низ мусоидат менамоянд. Вобаста ба ин Кумитаи давлатии амнияти миллӣ вазифадор карда мешавад, ки дар ҳамкорӣ бо дигар сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар ҷиҳати ҳимояи устувори сарҳади давлатӣ ва дар сатҳи баланд нигоҳ доштани омодабошии ҷангии ҷузъу томои қувваҳои сарҳадӣ пайваста чораҷӯӣ карда, назоратро дар ин самт боз ҳам ҷоннок намояд. Вазъи имрӯзаи ҷаҳон ва минтақа моро водор месозад, ки ба масъалаи таъминоти қувваҳои мусаллаҳи кишвар беш аз ҳар вақти дигар таваҷҷӯҳ ҷиддӣ намоем. Зеро вазифаи аз ҳама муҳим ҳимояи марзу буми давлат, таъмини амнияти давлату миллат ва ҳифзи суботу оромии ҷомеа, пешгирӣ ва бартараф кардани ҳама гуна таҳдиду хатарҳои берунӣ, таъмини волоияти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ ба зиммаи қувваҳои мусаллаҳ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ вогузор гардидааст. Тақвияти иқтидори мудофиавии кишвар ва омодабошии ҷангӣ аз тайёр кардани кадрҳои соҳибкасбу содиқ ба халқу давлати худ, рӯҳияи ватандӯстию ватанпарастӣ ва худшиносиву худогоҳии хизматчиёни ҳарбӣ вобаста мебошад. Дар даврони истиқлоли давлатӣ дар дохил ва хориҷи кишвар зиёда аз 10 000 нафар ҷавонони мо дар муассисаҳои таълимии низомӣ таҳсил намуда, ҳамчун афсар дар ҷузъу томҳои гуногуни қувваҳои мусаллаҳ ба ватан модар содиқона хизмат карда истодаанд. Имрӯз низ ҳазорон нафар ҷавонони мо дар чунин муассисаҳо таҳсил доранд. Дар баробари ин моро зарур аст, ки бо дар назардошти шароити имрӯза қувваҳои мусаллаҳи худро аз навсозӣ кунем ва онҳоро бо техникаву лавозимоти пешрафтаи ҳарбӣ таъмин намоем. Таъкид месозам, ки дар ҳолати тайёрии доимии ҷангӣ қарор доштани қувваҳои мусаллаҳ кафолати воқеии ҳимоя кардани давлат аз ҳама гуна таҳдиду хатарҳо мебошад. Аз ин рӯ аз ҷониби Вазорати мудофиа барои таҳия ва роҳандозии барномаҳои давлатӣ оид ба рушди саноати мудофиаи кишвар, Тақвият бахшидан ба фаъолияти корхонаҳои саноатӣ дар самти истеҳсоли амволи махсус ва таъмири техникаи ҳарбӣ, инчунин таъмин намудани қувваҳои мусаллаҳи кишвар бо силоҳу лавозимоти муосири ҷангӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шуд. Вазорати мудофиа инчунин вазифадор карда мешавад, ки корро бо захираҳои сафарбарии ҳайати эҳтиётӣ тақвият бахшида, омӯзонидани онҳоро аз рӯи ихтисосҳои қайди ҳарбӣ дар шаҳру ноҳияҳо баромонад ва ҷиҳати баланд бардоштани омодагии ҳарбии захираҳои сафарбарӣ, гузаронидани ҷамъоватҳои ҳарбӣ, таълими саҳроӣ ва машқҳои низомӣ бо истифода аз тарзу усулҳои муосир аҳамияти аввалин дараҷа диҳад. Роҳбарони вазорату сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқро зарур аст, ки муҳайё кардани шароити мусоиди хизмат ва зиндагӣ, мунтазам баланд бардоштани сатҳи касбияти афсарон, омодабошии ҷангӣ, омӯзиши касби хизматчиёни ҳарбӣ, тарбияи онҳо дар рӯи садоқат ба ватан, риояи қатъии интизоми хизматӣ, талаботи оинномаҳои ҳарбӣ, мубориза бо ҳама гуна ҳуқуқвайронкуниҳо, махсусан кирдорҳои коррупсионӣ ва интихобу ҷобаҷогузории дурусти кадрҳоро таъмин намояд. Вакилони муҳтарам, дар даврони соҳибистиқлолӣ Тоҷикистон ба 178 кишвари ҷаҳон робитаҳои дипломатӣ барқарор карда, узви фаъоли созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ ва минтақавӣ гардид. Дар ин замина муносибатҳои дӯстона ва ҳамкории мо пеш аз ҳама бо ҳамсояҳои наздикамон, кишварҳои Осиёи Марказӣ, ҳамчунин Иттиҳоди давлатҳои мустақил, ки дар низоми муносибатҳои байнидавлатии Тоҷикистон мақоми хоса доранд, дар ҳамаи самтҳо тақвият ёфта истоданд ва мо ин сиёсатро дар оянда низ густариш медиҳем. Масъалаҳои таҳкиму густариши ҳамкориҳои гуногунҷанба бо шарикони стратегӣ ва рушди мо Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Иттиҳоди Аврупо ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико чун ҳамеша дар сархати авлавиятҳои сиёсати хориҷии Тоҷикистон боқӣ мемонанд. Мо ҳамчунин мутобиқ бо ҳадафҳои дарозмуддати стратегии худ муносибатҳои дӯстона ва ҳамкориҳои барои ҷонибҳо судмандро бо кишварҳои ба мо дӯсту хайрхоҳи ҷаҳони ислом, Ховари Миёна, Осиёи Ҷанубӣ, Ҷанубу Шарқӣ, Уқёнуси Ором, Африқо ва Амрико баро монда рушду тавсеа хоҳем бахшид. Қобили зикр аст, ки ҳукумати Тоҷикистон аз соли 2007 ислоҳоти низоми рафтуомади шаҳрвандони хориҷиро идома дода, ҳоло барои шаҳрвандони 112 кишвар тартиби содаи таҳия ва ба расмият даровардани раводидро муқаррар кардааст. Зарур аст, ки ҷиҳати ҷалби бештари сайёҳон ва сармоягузорони хориҷӣ ин раванд боз ҳам такмил дода шавад. Мо муносибатҳои шарикиро бо ҷомеаи ҷаҳонӣ дар чорчӯбаи созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ роҳандозӣ намуда, рушди ҳамкориҳоро дар ин самт идома хоҳем дод. Дар ин робита мо ҳамкориро бо Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои тахассусии он, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, Созмони ҳамкории иқтисодӣ ва Созмони ҳамкории исломӣ, ҳамчунин бо шарикони рушд ва ниҳодҳои молиявии байналмилалию минтақавӣ идома ва густариш медиҳем. Соли ҷорӣ Тоҷикистон риёсатро дар сохторҳои бонуфузи минтақавӣ, Созмони ҳамкории Шанхай ва Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба ӯҳда дорад. Имсол аз таъсисёбии Созмони ҳамкории Шанхай 20 сол сипарӣ мегардад. Тоҷикистон ҳамчун яке аз муассисони Созмони ҳамкории Шанхай аз рӯзҳои аввали таъсис ёфтани он дар пешрафту такомули ин созмон саҳми босазо гузошта истодааст. Тоҷикистон ба туфайли татбиқи пайгиронаи сиёсати хориҷии худ тавонист, ки то имрӯз дар баррасӣ ва ҳалли мушкилоти гуногуни глобалӣ низ саҳми назаррас дорад. Дар ин замина Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба ҳайси кишвари пешбар дар ҳалли масоили мубрами амниятӣ, обу экология ва тағйирёбии иқлим эътироф гардидааст. Ҳифзи сулҳу субот ва таъмини амнияти пойдор дар минтақаи Осиёи Марказӣ, тавре ки борҳо таъкид карда будам, дар сархати авлавиятҳои калидии сиёсати хориҷии давлати мо қарор дорад. Пӯшида нест, ки Тоҷикистон дар хати пеши мубориза бар зидди таҳдиду хатарҳои замони муосир қарор дошта, дар таъмини амнияти минтақа нақши муҳим дорад. Аз ин лиҳоз мо мебад низ бо кишварҳои минтақа ва ҳамҷавор, аз ҷумла бо Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ва дигар шарикони худ ҳамкории зичу судмандро дар соҳаи амният идома хоҳем дод. Мо итминон дорем, ки ба суботу амнияти пойдор дар Ҷумҳурии Исломии Афғонистон метавон танҳо аз тариқи раванди сулҳе расид, ки аз ҷониби ҳукумати Афғонистон ва мардуми он идора, назорат ва пеш бурда мешавад. Идомаи муаррифии шоистаи нақшаҳои бунёдкорона, иқдомҳои сулҳҷӯёна ва азму ниятҳои неку созандаи Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ, ҳамчунин ҳузури фаъоли кишвари мо дар раванди ҳаллу фасли мушкилоти олами муосир аз ҷумлаи ҳадафҳое мебошанд, ки барои расидан ба онҳо минбаъд низ кӯшиш ба хар хоҳем дод. Ба ин манзур мо дар оянда низ фаъолияти байналмилалии худро мутобиқ ба муқаррароти консепсияи сиёсати хориҷии давлатамон бо саъю талоши бештар идома хоҳем дод. Ҳамватанони азиз, муҳтарам аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони Маҷлиси Намояндагон, ҳадафи олии давлат ва ҳукумати мамлакат таъмин намудани рушди устувори иқтисодии кишвар тавассути баланд бардоштани самаранокии истифодаи захираву имкониятҳои мавҷуда, дарёфти манбаъҳои нави рушд, тараққӣ додани соҳаҳои илму маориф, тандурустӣ, инкишофи нерӯи инсонӣ ва бо ҳамин роҳ мунтазам беҳтар кардани сатҳу сифати зиндагии мардуми шарифи Тоҷикистон мебошад. Дар ин раванд таҳким бахшидан ба нуфузу обрӯи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ низ аз ҷумлаи ҳадафҳои муҳимтарини мо ба ҳисоб меравад. Ин ҳадафҳо дар навбати аввал аъзои ҳукумат, вакилони мардумӣ, роҳбарони ҳамаи сохтору мақомоти давлатӣ, аз ҷумла тамоми хизматчиёни давлатӣ, инчунин соҳибкорону шахсони саховатпеша ва ҳар як фарди бо нангу номуси кишварро вазифадор месозанд, ки дар роҳи бунёди давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ, иҷтимоӣ ва пешрафти ватани маҳбубамон сарҷамъу муттаҳид бошанд. Соли 2021 барои Тоҷикистони азизамон соли махсус, яъне ҷашни бузурги 30-солагии истиқлоли давлатӣ мебошад. Бо мақсади истиқболи сазовори ин санаи муқаддаси таърихӣ бо қарори ҳукумати мамлакат нақшаи чорабиниҳои ободонӣ ва созандагӣ қабул гардидааст. Аъзои ҳукумат ва роҳбарони идораву сохторҳое, ки ба шаҳру ноҳияҳо вобаста шуданд, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот вазифа доранд, ки иҷрои саривақтӣ ва бо сифати чорабиниҳои тибқи нақша пешбинишударо таъмин намоянд. Бори дигар таъкид месозам, ки вазифаи асосии ҳар яки мо аз роҳбари давлат сар карда то вакилони мардум, аъзои ҳукумат, роҳбарони ҳамаи сохтору мақомоти давлатӣ ва тамоми хизматчиёни давлатӣ содиқона хизмат кардан ба халқи азизи Тоҷикистон ҳамеша ва дар ҳама ҳолат дар паҳлӯи халқ будан аст. Саломат бошед. Саломат бошед. Соли 2020 бо тамоми мушкилоташ собит намуд, ки мо барои боз ҳам беҳтар зистан, обод намудани ватани азизамон ва тараққӣ додани давлати соҳибистиқлоламон нерӯ, имконият, таҷриба, шароит ва захираҳои заруриро дорем. Мо бояд ташаббускору ташкилотчӣ бошем ва саҳми бевоситаи худро дар ободии мулки аҷдодӣ гузорем. Яъне корро ба хотири ободии ватани маҳбубамон тарзе ташкил намоем, ки дар раванди созандагӣ ҳар як шаҳрванди мамлакат шарик ва саҳмгузор бошад. Назоратчӣ нашавем, саҳмгузор бошем. Агар кӯмак кардан наметавонем, халал нарасонем. Ман ба нерӯи созандаи тамоми мардуми шарифи мамлакат, аз ҷумла ҷавонони боғайрат ва занону бонувони ватандӯсту соҳибмаърифат эътимоди комил дорам ва дилпурона изҳор менамоям, ки мо ҳама якҷо бо заҳмати содиқонаву аҳлонаи худ то ҷашни мубораку муқаддаси 30-солагии истиқлолу озодии Тоҷикистони маҳбубамон симои ватани азизамонро то дурдасттарин гӯшаву канори он боз ҳам ободу зебо мегардонем. Ташаккур. Хурду бузурги мардуми кишвар бояд ҳамеша дар ёд дошта бошанд, ки дар шароити пуртазоду пурҳаводиси имрӯза ҳимояи неъмати бузургтарину муқаддас барои ҳар як инсони баномус истиқлолу озодӣ кори саҳлу осон нест. Мо худ шоҳид ҳастем дар 1-2 соли охир дар дунё чӣ воқеаҳо шуд, чӣ гуна давлатҳо қариб аз байн рафтанд. Ҳифзи ин гаҳвари бебаҳо аз ҳар яки мо саъю талош ва кӯшишу ғайрати шабонарӯзӣ, нангу номуси миллӣ, заҳмати содиқонаву фидокорона ва муҳимтар аз ҳама иттиҳоду сарҷамъӣ мехоҳад. Дар шароити ниҳоят мураккабу ҳассоси ҷаҳони муосир мо бояд ҳамеша дар паҳлӯи якдигар бошем ва ҳамдигарро дастгирӣ кунем, зеро ин хислати нек ба мову шумо аз гузаштагони некномамон ба мерос мондааст. Мардуми шарифи тоҷик ин суннати неки аҷдодиро соли гузашта, ки бисёр вазнину пурташвиш омад, бори дигар нишон доданд. Ҳасан. Тоҷикон яке аз миллатҳои қадимаи дунё ва дорои таърихи беш аз 6000 сола буда, ҳанӯз аз давраҳои бостонӣ соҳиби саводу қалам, девону дафтар, илмдӯсту адабпарвар, давлатсозу давлатдор, меъмору шаҳрсоз, шаҳрдору шаҳрнишин, яъне фарҳангиву тамаддунсоз ва ободкору созанда ба шумор мераванд. Барои ҳаминам ман гаштаю баргашта таъкид мекунам, ки мо бояд бунёд кунем, созем, рӯҳафтода нашавем. Ман ишора кардам, ки бобою бобокалони мои шумо, аҷдодони мои шумо кӣ буданд, чӣ мерос гузоштанд, тамаддунсоз буданд, тамаддунофар буданд. Чӣ мои шумо карда наметавонем, мои шумо идома дода наметавонем. Мо ифтихор дорем, ки Тоҷикистон барҳақ ватани Наврӯз, Сада, Тиргон ва Меҳргон аст. Ҳар кадоме аз ин ҷашнҳо таърихи беш аз 6000 сола дорад ва ин далел низ боиси ифтихори мост, ки Наврӯзи бостонӣ имрӯз ҷашни ҷаҳонӣ гардидааст. Дар тамоми дунё Наврӯзро Наврӯз муборак мегӯянд. Худаш ҳамин бас аст. Шинатон. Мо тоҷикон мероси гаронбаҳову ҷовидонаи ҳанӯз беш аз 1000 сол қабл бунёдгузоштаи ниёгони худро бе ягон мушкилӣ мехонем, мефаҳмем, барои тарбияи наслҳои навраси халқамон истифода мебарем ва ба мардуми олам муаррифӣ менамоем. Халқи шарафманди тоҷик нангу номуси ватандорӣ ва ҳисси баланди миллӣ дорад ва бо чунин хислатҳои неку созандаи худ метавонад иқдомоти аз имрӯза ҳам бештарро амалӣ карда, ватани муқаддаси худро ба кишвари ободу пешрафта ва ҳамқадами ҷаҳони муосир табдил диҳад. Дар ин роҳи пурифтихор ба тамоми мардуми шарифи кишвар, ҳамаи шумо вакилони халқ, аъзои ҳукумат, падару модарони азиз, хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, аҳли зиё, ҷавонони далеру ғаюр ва бонувони ватандӯсту соҳибмаърифат, саломативу хушбахтӣ, барору муваффақият ва ба Тоҷикистони маҳбубамон суботу оромии пойдор ва дастоварду пешравиҳои рӯзафзун орзумандам. Саломату сарбаланд бошед, ҳамватанони азиз. Саломат бошед.